дуруд дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони варзиш, дӯстдорони риштаи бокс, садои моро аз қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ мешунавед ки аз 25 феврал, яъне ибтидо аз дирӯз то 28 феврал рақобатҳои чемпионати кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бокс баргузор мегарданд. дирӯз рақобатҳо дар вазнҳои 51, 54, 57, 60, 63, 67, 71, 86 ва 92 килограмм рақобатҳо баргузор гардиданд. имрӯз бошад барномаро рақобатҳо дар вазни то 51 килограмм боз менамояд. дар рақобати нахуст варзишгар аз дастаи суғдияк Мустафо Искандарзода муқобили Субҳон Восезода аз дастаи Душанбе шурӯъ менамояд. Искандарзода Мустафо. айни замон Мустафо Искандарзода аз дастаи суғдияк ба ринг даъват карда мешавад. вазни 51 килограмм дараҷаи вазне аст ки одатан дар он накдауну нокаутҳо хело кам ба чашм мерасанд ва умуман ҳолати беҳуш кардани рақиб дар бокси ҳаваскорон начандон зиёд иттифоқ меафтад. дирӯз дар рӯзи аввали рақобатҳо албатта як ҳолате буд ки дар вазни 86 килограмм яке аз варзишгарони рақиби худро ба нокаут фиристод. шояд имрӯз ҳам мо шоҳиди чунин гуна ҳолатҳои зебо бигардем, аммо одатан дар вазни 51 килограмм хело кам ба чашм мерасад. ба кунҷи кабуд даъват карда мешавад Субҳон Восезода, намоянда аз дастаи Душанбе. ҳарду муҷдалалакай дохили ринг гаштанд. довар дар канорҳо дастурҳоро медиҳад роҷе ба риоя кардани қоидаҳо дастпӯшояшонро месанҷад ки ба талаботҳо мувофиқ бошанд. хоб имрӯз тибқи барнома бояд ки 34 рақобат баргузор бигардад, аммо бо сабабҳои гуногун 5 рақобат бекор карда мешавад ва дар рафти албатта гузориши мустақим ҷузъиёти лағв шудани рақобатҳоро ба шумо пешниҳод хоҳем кард ва аз рӯзи дуюми рақобатҳои чемпионати ҷумҳуриявӣ оид ба бокс шарҳу тавзеҳи худро пешниҳод мекунам шӯрои меҳровари кишвар ва бедакун таваҷҷӯҳ мекунем ба ринг. аз
кунҷи сурх Мустафо Искандарзода бо пироҳанҳои сурх асту намоянда аз дастаи Суғдияк ва Субҳон Восезода аз дастаи Душанбе. ҳарду варзишгарон дар талоши касб кардани мавқеи маркази ринг ҳастанд. Аз масофаи дур кӯшиш карда истодааст ки Субҳон Восезода зарбаҳои худро гузаронд, аммо дар аксул амал бо як истилоҳ оверхенд, яъне ки зарбаи болодастӣ ба рӯи Субҳон Восезода Мустафо Искандарзода воқеан зарбаи хело сахту маҳкамаро иҷро менамояд ва довар маҷбур мешавад ки сонияҳоро шуморад, яъне накдаун аллакай ба қайд гирифта мешавад. Аммо рақобатро идома медиҳад варзишгар аз Душанбе. хело фаъол нашурӯъ кард ин дидорро Мустафо Искандарзода аллакай бартариятро ба даст овард. Фарқият байни варзишгарон дар он аст ки дасти корию худ дасти ки зарбаҳои қавии худро иҷро мекунад варзишгар аз кунҷи сурх дасти чапаш аст. барои ҳамин каме номувофиқ аст кор кардан барои Субҳон Восезода. медонед одатан дар рафти тамринҳо чапдастҳо унс мегиранд ва одат мекунанд барои кор кардан бо нафароне ки бо дасти рост зарбаҳои худро мезананд. маҷбур аст довар накдауни дуюмро аллакай ҳисоб кунад. дар сурати як накдауни дигар рақобат манъ хоҳад шуд ва довар чӣ қарор мебарорад? рақобат манъ карда мешавад. бале, мо гуфтем ки дар вазни 51 килограмм одатан нокауту нокдаунҳо хело кам ҳастанд, аммо довари ринг қарор мебарорад ки ин қувозмӯӣ, ин набардро идома додан моҳияте надорад. бо ду нокдаун Мустафо Искандарзода аз дастаи Суғдияк бар Субҳон Восезода ғолиб мебарад ва ба даври навбатии мусобиқа рохат пайдо мекунад. албатта мусобиқаи ҷумҳуриявӣ мусобиқаи сатҳи баландтарини дохилкишварӣ аст ки дар натиҷаи ҳунарнамоии варзишгарон ҳайати мунтахаби Тоҷикистон оид ба бокс ташкил карда мешавад ва онҳоро омода месозанд барои мусобиқаҳои байналмилалӣ дар пеш истода. аз ҳамин лиҳоз ҳам бояд ки варзишгарон омодагии ҷиддӣ дошта бошанд ва тавонанд ки дар ринг ҳунару маҳорати беҳтарини худро нишон бидиҳанд баҳри интихоб шудан ба ҳайати мунтахаб. аз ин лиҳоз Мустафо Искандарзода омодагии беҳтар ва хубтарро нишон дод. Итак, третья пара. Весовая категория 51 килограмм. Рефери на ринге Умаров Мероч. Мероч Умаров. И в красный угол ринга. Довари ринг. Приглашается. Аслан бояд ки дар рақобати дуюм Душанбе. Алиҷон Ҳошимов аз Мухтар муқобили Фирдаус Орипов аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон рақобат мекарданд, аммо варзишгар аз Мухтар ҳозир нашуд ба мусобиқа. ниқтараш ба маросими вазнкашӣ аз ҳамин ҳисоб дарҳол ҷуфти сеюм ба ринг даъват мешавад. Меҳроб Ҳомидов дар вазни 51 килограмм аз дастаи Душанбеяк аз кунҷи сурх ба ринг даъват мегардад. Синий угол ринга приглашается Мирзохонов Алишер. ба кунҷи кабути ринг даъват мешавад варзишгар аз дастаи Хатлон, дастпарвари мактаби бокси шаҳри Кӯлоб Алишер Мирзохонов.
каме дер монда истодааст бо баромадани худ Алишер Мирзохонов. шояд ки омода шуда истода бошад ин варзишгар. фазои мутантан аст дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ. имсол ташкил ва роҳандозии мусобиқаи ҷумҳуриявӣ воқеан дар сатҳи баланд аст. тафовут нисбат ба солҳои гузашта ба назар мерасад. аз ҷумла ороишоти атрофи ринг, шакли даъвати муштарон ба ринг. Вам победа приждается. В красном углу Обидов Мехроб. ва мутаассифона ба ринг ҳозир намешавад Алишер Мирзохонов аз дастаи хатлон. барои ҳамин бе рақобат пирӯзӣ насиби Меҳроб Ҳомидов мегардад. сабаби набаромадани Алишер Мирзохонов мутаассифона маълум нест. қабл аз рақобат дар суратмаҷлиси рӯзи дуюми мусобиқа аллакай маълум буд ки баъзе аз ҷуфтҳо ба ринг намебаранд бо сабабҳои гуногун. баъзеҳоро табибон иҷозат надоданд, баъзеҳои дигар бошад умуман ҳозир нашуданд ба маросими вазнкашӣ. аммо исми Алишер Мирзохонов дар ин рӯи хат набуд. аз ҳамин ҳисоб мо интизор будем ки рақобат ҳам баргузор мегардад. Meczka, na samym dole meczka, mega. Kira mega. Dobrona. Mega, şoger rost mega. Meczka, mega meczko. Zam meczko. Sarkhan. Araba yok. Araba yok. Sarkhan. Maç. Ne sola? Ne Sarkhan? Sarkhan. Итак, на ринг приглашается весовая категория 51 килограмм. Красного угол ринга Обидов Султонбек. ва ҷуфти охирин дар вазни 51 килограмм дар барномаи имрӯзаи рақобатҳои чемпионати ҷумҳуриявӣ ба санад даъват мешавад ба кунҷи сурх Султонбек Обидов аз дастаи душанбе. аллакай як намоянда аз дастаи душанбе имрӯз мувоҷиҳаи шикаст гардид. тариқи нокаути техникӣ ё бо ду нокдаун. акнун Султонбек Обидов бардӯш дорад масъулияти баланд бардоштани обрӯи дастаи душанберо. ба кунҷи кабуд даъват мешавад варзишгар аз сӯхт муҳаммад абдусамадзода. рақобати нахусти имрӯза бо намояндагони ин ду даста баргузор гардида буд, яъне Мустафо Искандарзода муқобили Субҳон Восезода ва ҷуфти дуюм бошад. ҷуфти дуюме ки албатта ба ринг баромада истанд, зеро ки ду рақобати дигар лағв гардид ва аз боз намояндагони ин дастаҳо ҳастанд.
Habibulloyev, Sayxomiddin. Sayxomiddin Habibulloyev Aydarov, довар дар ринг аст. Murodasayidov, Habib Mavlonov. дирӯз рақобатҳо нишон доданд ки омодагии варзишгарон аз дастаи суғд хело ва хело хуб аст ва имрӯз аз ин даста боз якчанд варзишгарони номдор баромад хоҳанд кард, бахусус дар дараҷаи вазнии навбатие ки баргузор мегардад. имрӯз Асрор Воҳидов ҳунарнамоӣ хоҳад кард ва дигар варзишгарони номдори тоҷик ҳам имрӯз иштирок меварзанд ва албатта мутмаин ҳастам ки имрӯз рақобатҳо хело ва хело ҷаззоб баргузор мегарданд. барои ин диққати шуморо ман ҷалб месозам ва даъват менамоям ба тамошои ҳунарнамоии мушзанҳои тоҷик. эҳтиёткорона шурӯъ мекунанд озмоиро ҳар дуи варзишгарон. Султонбек Обидов бо пироҳанҳои сурх аст ва аз кунҷи кабуд Муҳаммад Абдусамадзода. бисёр хуб силсила иҷро менамояд Султонбек Обидов. марказро ишғол карда дар натиҷаи аксулҳуҷум сараввал ба тани рақиб зарба мезанад. дарҳол дуҳук таваққуф мепурсад Муҳаммад Абдусамадзода. бисёр фаъолона ҳаракат менамоянд ҳар дуи варзишгарон. бештар фишор оварда истодааст Муҳаммад Абдусамадзода. ҳар ду зарбаҳое ки Абдусамадзода иҷро менамояд ба садди гузоштаи Султонбек Обидов мерасад. Обидов бошад дар навбати худ зарбаҳояш дақиқтар расида истодаанд. ин гуна озмоиҳоро баҳо гузоштан андак мушкилтар аст аз ҳисобе ки як нафар бартарӣ надорад. дар чемпионатҳои ҷумҳуриявӣ бояд ки аслан ҳамин гуна рақобатҳо баргузор мегарданд, яъне ки қувваҳо каму беш бояд ки ҳадди ақал баробар бошанд то ки ҷолибтар шавад тамошои ин мусобиқа. дар кунҷ фишор меорад Султонбек Обидов, аммо мавқеи муштанон иваз мешавад айни замон. Абдусамадзода мавқеи озодтар баромад. зарбаи бисёр сахт ва маҷбур мешавад ки довар нокдаун ҳисоб кунад барои Султонбек Обидов. омода аст Султонбек. албатта ин зарба то он андозаи таъсир нарасонидааст ки Обидов рақобатро идома дода натавониста бошад, аммо ҳамаро ин зарба гардон медиҳад. акнун соҳиби бартарӣ маҳз варзишгар аз суғд мегардад, чун эҳсос мекунад ки айни замон вазъи рақиб он қадар хуб нест. кӯшиш дорад ки фишор биёрад ва кори шурӯъкардаи худро то ба охир расонад. дастони хамида дифоъ дорад Султонбек Обидов. ин хело метавонад ки хавфнок бошад. каме дастон бардошта бошанд. албатта барои дастони фароварда дифоъ кардан бояд ки техникаи фавқулода дошта бошад варзишгар, то ки ба ӯ зарба расонида нашавад. фавқулода гуфта дар назар дорам мушзанои сатҳи ҷаҳониро. мисол Рой Ҷонс барои худ ин гуна корҳоро имкон медод. ҳамид Принс Насим ва боз кам ёд меорам варзишгаронеро ки аз ҳисоби дастони фароварда метавониста бошанд хуб дар ин кор кунанд. садои гонг баланд мешавад. раунди аввал ба поён мерасад. албатта пас аз ҳамон зарбаи барқосо фаҳмо аст ки кадом варзишгар акнун бартарӣ ба даст овардааст. ин маҳз варзишгар аз кунҷи кабуд аст, Муҳаммад Абдусамадзода, ки айни замон мураббияш дастурҳои бевосита дода истодааст ба ӯ барои раунди дуввум. дар наворҳои такрорӣ баръолида мешавад ки ҳар дуи варзишгарон дар раунди нахуст як ҳолатҳои хавфнок доштанд. сараввал маҳз Обидов зарбаи барқосо иҷро кард. пас он бошад Муҳаммад Абдусамадзода рақибро ба нокдаун фиристод.
бо садгузории ҷиддӣ раунди дуюмро шурӯъ мекунад абдусамадзода. варзишгар аз кунҷи кабуд бисёр хуб дар аксҳуҷум бо дасти пеш ҷеб тавонист расонад султонбек обидов. зиёд ҳаракат карда истодааст нисбати рақиби худ обидов. кӯшиш дорад ки аз ҳисоби дарозии дастҳои худ аз дури зарбаҳоро дақиқ расонда тавонад. бояд ки албатта дар фосилаи дуртар нигоҳ дорад рақиби худро. ҳамон бартарӣ ҷустаашро истифода бурда натавониста истодааст. хеле ҳам хуб фосиларо наздик кард муҳаммад абдусамадзода ва бо дасти чап як ҷеб иҷро менамояд. хело сахт ва метавонад ки боз рақибро ба нокдаун фиристонад. бисёр хавфнок аст ҳаракатҳои варзишгар аз сӯхт. талаб дорад намояндагони кунҷи сурх аз шогирди худ ки бо дасти пеш ҳунарнамоӣ кард, дастонашро пурра мефарорад. обидов дигар мадор ва қувваи идомадани рақобатро надорад. нокдаун мутаассифона нокдаун ҳисоб карда мешавад. нокдауни дуввум бархилофи пешгӯиҳои ман баромад доранд варзишгарон дар вазни то 51 килограмм. вақте ман гуфта будам ки нокдауну нокаутҳо одатан дар ин вазн хеле кам иттифоқ меафтанд. аммо ман дар назар доштам бокси ҷаҳониро дар чемпионати ҷумҳуриявии мо дар ту ҷуфте ки рӯи ринг баромаданд дар ҳар дуаш ҳам дутои нокдаун ба қайд гирифта шуд ва ҳоло дар ин рақобат чизе анҷом меёфтааст. шояд ки боз як нокдауни дигар ҳам ба қайд гирифта шавад. хаста аст, бениҳоят хаста аст султонбек обидов. ҷисман то боварда натавонист ба ин қадар фишори зиёд, ба ин суръати рақобат маҷбур аст ки зиёд ба ақиб равад. сабаби дастфарории варзишгар як аст, хаста мешавад ва дигар ба қавле дастон гапро намегиранд. гарчанд кӯшиш мекунӣ ки дастро бардорӣ, аммо ҷисман наметавонӣ ин корро иҷро намоӣ. дар кунҷ рақибро меқабад варзишгар. аз кунҷи кабуд муҳаммад абдусамадзода таъқиб менамояд. рақибро ягон зарра намегузорад ки нафаси озод бигирад. султонбек обидов нокдауни сеюм. марҳабо. сониҳаҳо шуморида мешаванд. талаб мекунад довар ки варзишгарон ба канорҳои худ раванд. ин рақобат аллакай маълум аст. муҳаммад абдусамадзода варзишгар аз дастаи суғд, пирӯзӣ бар султонбек обидов аз дастаи душанбе бо 3 нокдаун ба қайд мегирад. Явным преимуществом победу одержал синий угол Абдусамадзода Муҳаммад. муборак мегӯем муҳаммад абдусамадзодаро бо ғалабааш дар ин рақобат ва гузаштан ба даври навбатӣ. Рефери на ринге. Весовая категория 57 килограмм. Абдуллоев Акмалджон. Боковой судья Султонов Абдуманов. Лашкаров Комин. Муродов Ховельчон. И в красный угол ринга боец Сахийской области Раимов Хусравхон. мегузарем ба дараҷаи вазни навбатӣ 57 килограмм. варзишгар аз кунҷи сурх намоянда аз дастаи суғдияк хусравхон раҳимов, варзишгари таҷрибадор, варзишгаре ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ шаъну шарафи тоҷикистонро хуб дифоъ кардааст. соли 2022 хусравхон раҳимов дар чемпионати осиё оид ба бокс миёни мужданони то 22 сола дар кишвари узбекистон тавониста буд ки барандаи медали биринҷии мусобиқа бигардад.
инчунин Хусравхон Рахимов бояд гуфт ки дар дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам иштироки фаъол дорад. ҳамин замон ӯ рӯи эканои мо шумо аст. барои рақиби ӯ осон нахоҳад буд, зеро ки таҷрибааш ба ҷавониаш нигоҳ накарда хелам кам аст ин варзишгар. инчунин бояд қайд кард тамошобинони азиз. Хусравхон Раҳимов ки ҳамин замон омода мешавад барои баромадан ба ринг дар чемпионати ҷаҳон соли 2021 дар кишвари Сербия дар пойтахташ шаҳри Белград инчунин иштирок карда буд ва дар рақобати аввали худ мувоҷиҳаи шикаст карда буд. Ба ҳар сурат таҷрибааш маълум аст ки хело калон аст, яъне соҳиби медал шуда дар чемпионати осиёи ҷавонон мақоми сеюмро ишғол кардан аллакай дастоварди хубе ҳам ҳаст барои ин сину соли ҷавон. рақиби ӯ Баҳриддини Зиёвиддин аз дастаи хатлон намояндаи шаҳри Кулоб. мутаассифона дар мавриди Баҳриддини Зиёвиддин маълумот зиёд нест. барои ин варзишгар рақобат муқобили Хусравхон Раҳимов имтиҳони ҷиддие хоҳад буд барои санҷидани сатҳи омодагии ӯ. бисёр ором аст Хусравхон Раҳимов. Баҳриддини Зиёвиддин ҳам маълум аст ки зоҳиран аз рақиб ягон ваҳм надорад. садои гонг баланд мешавад ва рақобат шурӯъ мегардад. лаҳзаҳои аввалини ин рақобат фикр мекунам ки бисёр чизҳоро барои мо муайян хоҳанд кард ки чӣ тавр ҳунарнамоӣ хоҳад кард Баҳриддини Зиёвиддин. мужзан аз кунҷи кабуд боваринок ҳаракат менамояд Хусравхон Раҳимов. ҳоло мо зарбаҳоро надида истодаем, аммо маълум аст ки Раҳимов чӣ қадар чолок аст. бо суръат ҳаракатҳои худро иҷро менамояд. бисёртар кӯшиш карда истодааст ки бо ҷебҳо дифои рақибро заифтар созад. фурсат меҷӯяд барои зарбазании ӯ, аммо дар аксу ҳуҷум ҳам Баҳриддини Зиёвиддин тавонист ки зарбаи дақиқ расонад. омодагии ҷисмонии варзишгарон ҳам нақши хело калон дорад, зеро ки одатан аз таҷрибаи солҳои гузашта ва инчунин аз таҷрибаи дирӯзае ки чемпионати ҷумҳурии баргузор гардида буд рӯзи аввалаш, дар раунди аввал агарчи варзишгар тавонад хубтар ҳунарнамоӣ кард, дар раундҳои баъдӣ заиф мегардад. аз ҳисоби омодагии начандон хуби ҷисмонӣ зарбаҳои хело хатарнок мезанад Хусравхон Раҳимов. хотиррасон мешавам ки барандаи медали биринҷии чемпионати Осиё 2022 байни ҷавонон аст ӯ. хуб зарбаҳои худро расонда истодааст. яъне на аперкот аст, на ҳук, аз дурӣ дасти рост як ишора мекард, дарҳол зарбаи худро иҷро менамояд. Раҳимов
мутаассифона хело ҳам зарбаҳои зиёд сар дода истодааст Баҳриддини Зиёвиддин. бояд ки каме эҳтиёткор бошад. фаҳмо аст ки пас аз сар додан ин қадар зарба баҳри гирифтани раунд кӯшиш дорад Баҳриддин ки бартариро ба худ гирад, аммо мушкилтар аст. хело хуб ҳаракат карда истодааст Хусравхон Раҳимов. боз аз дурӣ ҳуҷуми худро шурӯъ мекард. зоҳиран қадди ҳарду варзишгарон баробар аст. боз зарбаи сахт ва инҷо ҷолиб ин аст ки чӣ қадар хуб рақибро фиреб дод Хусравхон Раҳимов. бо дасти ақибаш ҳуҷумро шурӯъ карду бо дасти чап зарбаи сахти худро анҷом дод ки дасти чап яке пеш аст аслан. одатан барои каме кушода кардани садгузории рақиб дасти пеш истифода мешавад, аммо гуногуншаклии ҳуҷумҳои худро нишон дода истодааст Хусравхон Раҳимов. ниҳоят раунди аввал ба анҷом мерасад дар кортҳои доварон ки имтиёзшуморӣ мекунанд. бешубҳа бартарии калон дорад варзишгар аз дастаи суғдияк Хусравхон Раҳимов ва намешинад. Баҳриддини Зиёвиддин истироҳат ба ӯ лозим нест, худро хуб эҳсос дорад. лаҳзаҳои ҷолиби раунди нахуст ба мо нишон дода мешавад ки дар он аз ҳад зиёд зарбаҳои дақиқ тавонист ки ба рақиб расонад Хусравхон Раҳимов. раунди дуввум второй раунд. раунди дуюм оғоз мегардад. бояд ки ягон чораи андешад Баҳриддини Зиёвиддин ҳадди аққал барои муборизаи баробар бурдан муқобили рақиби худ. боз зарбаи сахт метавонад расонад. зарбаи хело сахт. то андозае ин зарбаро метавонем ки панч гӯем. панч ин ҳамон зарбаи сахте аст ки эҳтимолияти рақибро ба нокаут фиристоданро дорад. ой инҷо аллакай усулҳои гӯштани тарзи озод ҳастанд. хуб зарба меразанад. боз ҳам Хусравхон Раҳимов довар манъ мекард рақобатро. на ба кадом сабаб барои ором кардани кунҷиҳои Баҳриддини Зиёвиддин аз кунҷи сурх мураббиёни Хусравхон Раҳимов нисбатан оромтар ҳастанд. ва бубинед ки дугона зарбаи сахт иҷро менамояд Хусравхон Раҳимов. ду ҷеб ва ҳарду ҳам дақиқ ҳастанд. маълум аст ки вақте ки ҳуҷуми худро шурӯъ мекард Раҳимов кӯшиш менамояд Баҳриддини Зиёвиддин ки ба аксу ҳуҷум гузарад, аммо ба ӯ ин чиз муяссар намегардад, зеро ки бо силсила кор карда истодааст Хусравхон Раҳимов. бисёр зарбаҳои сахт. довара то метавонад ки нокдаун ҳам инҷо ба қайд бигирад. на дахолат намекард ба ҷараёни мушзании варзишгарон ва бисёр хуб ин аст ки бениҳоят кам клинч мо дида истодаем. шояд ки барои Баҳриддини Зиёвиддин клинч ҳам зарур бошад, зеро ки зиёд зарба сар дода истодааст, барои чӣ довар дахолат намекунад. чун дар ҳамин гуна ҳолатҳо дар рақобатҳои қаблӣ доварон қувозмоҳиро манъ мекарданд аз ҳисоби нигоҳдории саломатии варзишгарон дар ҳолатҳое ки ҳама чиз возеҳу маълум аст. дигар тасмим мегиранд ки рақобатро манъ кунанд. клинч
худи Хусравхон Раҳимов ҳам хаста гардидааст маълум аст. Дигар зарбаҳояш он 60 он қуввае ки қаблан дошт надорад. мутаассифона зарбаҳои Баҳриддин Зиёддин ба нишон нарасида истоданд ва зарбаҳояш қувваро гум карданд. дар клинч кор мекунанд варзишгарон, аммо чандон муваффақона не. боз ду зарба аз паҳлӯ оперкот намерасонад Хусравхон Раҳимов. раунди дуюм ниҳоят ба анҷом мерасад. он қадар раунди шиддатнок буд ки фикр мекунам яке аз ҷаззобтарин ва ҷолибтарин қуввозмоиҳоро дар ҳафти ин чемпионат мо тамошо карда истодаем. ҳоло 100% маълум нест ки дар ин вазн то ба финал кӣ меравад, аммо бояд қайд кард ки Асрор Воҳидов инчунин дар ҳамин вазн баромад мекунад. яке аз варзишгарони муваффақ ва таҷрибадори тоҷик, аммо боз аз тарафи дигар ҷавонон ҳам хуб омодагӣ диданд. бибинед Хусравхон Раҳимов чӣ қадар хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст. раунди севум ва ба нокдаун равон месад. на нокдаун нест, лағжид фақат. бале ишора карда истодааст Хусравхон Раҳимов ки лағжиш буд инҷо аз ҳисоби зарба нафтидааст. вой бисёр хуб аперкот аз ҷониби Баҳриддини Зиёддин. аз паҳлӯ боз зарбаи дақиқ мерасонад варзишгар аз дастаи Хатлон. раунди севум шиддат мегирад. пас аз клинч хуб баромад аз ин вазъият Хусравхон Раҳимов, аммо раунди севумро беҳтар маҳз варзишгар аз Хатлон шурӯъ кард. хуб чӣ тавр идома меёбад? ду ҷеби Раҳимов чандон дақиқ нестанд. боз афтиш на ин дафъа низ чизе нест, аммо зарбаҳои Баҳриддини Зиёддин беҳтар ҳастанд дар ин раунд. агар чамин гуна ҳунарнамоиро дар раунди аввал шурӯъ мекард ин варзишгар, фикр мекунам ки рақобат хело баробар мешуд ва дар раунди севум бо чунин ҳунарнамоӣ, бо чунин зарбаҳоу, бо чунин ҷилва кардан метавонист ки ҳатто ғалаба ҳам кунад бар рақиби таҷрибадори худ. раунди севумро айни замон аниқтараш то ба ҳол гирифта истодааст Баҳриддини Зиёддин, яъне бартарӣ ҳам дорад бар рақиби худ. чунин боз ҳунарнамоӣ кардан ва қуввозмоӣ намудан дар раунди севум шаҳодати омодагии хуби ҷисмонии Баҳриддин аст. силсила зарбаҳо аз ҷониби тарафайн. танҳо як ҷебро силсила ҷебро мерасонад акнун Хусравхон Раҳимов. дар ҳамон лаҳзаҳое ки силсила кор мекунад Раҳимов, ӯ комёб мегардад. вақте ки тасмим мегирад ки бо як зарбаи пештар равад, албатта хуб ӯро пешвоз гирифта истодааст Баҳриддини Зиёддин. тариқи экранҳои телевизор дидани рақобат шояд ки чандон ҷаззоб нанамояд, аммо ба таври зинда вақте мушоҳида мекунем маълум аст ки хело ва хело рақобати ҳассос аст. ҳардуи варзишгарон танҳо нияти ғалабаро доранд. зиёдтар кӯшиш дорад клинч кунад акнун Хусравхон Раҳимов. охири раунд аст. бояд ки варзишгарон чӣ қуввае ки доранд дар худ истифода баранд, зеро ки ин анҷоми рақобат хоҳад буд. силсила зарбаҳо, хело рақобати ҷаззоб. аҳсан ба ҳардуи муштзанҳо. аҳсан офарин мехонем ба онҳо барои тақдим кардани чунин як рақобати тамошобоб ва зебо. ана ҳамин гуна рақобатҳо зеби чемпионати ҷумҳуриявӣ доранд.
нахустин рақобат дар барномаи имрӯза ки қарори доварон зарур аст. Победа по очкам присуждается красному углу. ҳисоби кортҳои доварон ғалаба дода мешавад ба варзишгар аз дастаи суғдияк хусравхон раҳимов. ба даври навбатӣ мебарад варзишгар аз дастаи суғдияк, аммо бояд ҳунари баҳриддини зиёиддинро ҳам қайд кард. воқеан хусусан дар раунди севум тавонист ки беҳтару хубтар ҳунар нишон диҳад дар ринг. Рефери на ринге. Муродов Қобилҷон. Ҳаками судья Абдуллоев Акмалҷон, Ҳабибуллоев Саямуддин, Гулов Файзали. И в красном углу ринга приглашается Тураев Умед. рақобатҳо дар вазни то 57 килограмм идома меёбанд ва акнун ба ринг даъват мешавад варзишгар аз дастаи шаҳр ноҳияҳои тобеи ҷумҳур Умед Тураев. И в синий угол ринга приглашается боец Сагдийской области. ба кунҷи кабуд даъват мешавад варзишгар аз дастаи суғд Искандарбек Рустамов. Искандарбек Рустамов дар чемпионати осиёи соли 2022 иштирок карда буд дар вазни сабуктар, дар вазни то 54 килограмм. дар чемпионати ҷумҳурӣ бошад дар вазни 57 баромад карда истодааст акнун.
дастпӯшҳои варзишгарон аз санҷиши довар гузаронида мешавад. қомати Умед Тураев варзишгар аз кунҷи сурх каме баландтар аст зоҳиран, аммо чандон тафовути назаррас нест. озмоиш шурӯъ мешавад. мавқеи маркази рингро ишғол менамояд варзишгар аз суғд Искандарбек Рустамов. қайд кардем ки таҷрибаи ӯ бештар аст, дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳам зиёдтару иштирок кардааст, бахусус дар чемпионати осиёи ҷавонони то 22 сола ки соли гузашта дар кишвари Ӯзбекистон баргузор гардида буд. гуфтем ки дар вазни то 54 килограмм ӯ рақобат карда буд. кунун бошад ба дараҷаи вазнии дигар гузаштааст то 57 килограмм. ба таҷрибанокӣ рақиб нигоҳ накарда дар оғоз зарбаҳои худро хубтар расонида истодааст Умед Тураев. аз дур шурӯъ мекунад ҳуҷуми худро Умед Тураев. бисёр хуб хамрост мешавад ва дифоъкорона ҳаракат менамояд Искандарбек Рустамов. як тамоил аст тамошобинони азиз, то ба ҳол дар ҳамаи рақобатҳое ки дар рӯзи дуюм баргузор гардидаанд варзишгарон аз суғд пирӯз гаштаанд. Мустафо Искандарзода, хуб Муҳаммад Абдусамадзода, Хусравхон Раҳимов ҳамаашон аз як даста ҳастанд. нақтараш байни онҳо низ тақсимот аст, ду даста аст, суғд 1 ва суғд 2. нақтараш суғд ва суғд 1. аммо дар умум дар ин манотиқи кишвар маълум аст ки риштаи бокс маҳбуб асту ҷавонон майли зиёд доранд. аммо дар печ аз дастаҳои хатлон ва душанбе ҳам варзишгарони сатҳи баланд хоҳанд баромад кард, аз ҷумла Бахтовар Сагизов аз хатлон ва чуне ки қайд карда будем аз дастаи душанбе моро Баҳодур Усмонов имрӯз шод мегардонад бо ҳунарнамоияш. бисёр хуб зарба мезанад айни замон Искандарбек Рустамов. охири раунди аввал аст. бисёр эҳтиёткорона баромад доранд варзишгарон дар раунди нахуст ва касбияти варзишгарон ҳам дар ҳамин чиз муайян мешавад ки чӣ қадар дуруст онҳо қувваи худро ба 3 раунд тақсим мекунанд. яъне ки бояд ҳамон қадар дуруст тақсим шавад ки самаранок дар ҳар 3 раунд баромад кунанд. бисёр мушоҳида мешавад дар иҷрои варзишгарони моҳир аммо камтаҷриба ки дар раунди аввал тамоми қувваи худро истифода мебаранд, аммо дар раундҳои дуюму сеюм аз ҳисоби норасоии қувваи ҷисмонӣ заиф мешаванд ва рақиб пайҳам 2 раундро мегирад. эҳтимолан раунди аввалро агар кор то ба имтиёзшуморӣ равад Искандарбек Рустамов гирифтааст. ҳисоби шумораи бештари зарбаҳои дақиқ ва таъсиррасон, яъне вақти баҳогузорӣ чанд омил байнобат гирифта мешавад. шумораи зарбаҳо албатта муҳим ҳастанд, аммо шумораи зарбаҳое ки таъсир расонанд аз ҳисоби қувва, аз ҳисоби зарар ба рақиб, онҳо имтиёзи бештар медиҳанд ба варзишгари иҷрокунандаи зарбаҳо. ин нафтиш нест, лағжи танҳо варзишгар аз дастаи шаҳрноҳиҳои тобеи ҷумҳур. бисёр хуб инҷо ҳуҷумро
амалӣ кард Умед Тураев, аммо то ба охир хуб расонда натавонист. зарбаҳои дақиқтар камтар иҷро карда истодааст. шояд ки барои чемпионати ҷумҳурии навбатӣ ӯ омодагиҳои бештар маҳз бо дастпӯшҳои махсус бубинад, ба истилоҳи маъмулӣ лапаҳое ки мураббӣ барои дақиқ кардани зарбаҳои шогирди худ истифода мебарад. зарбаҳояш хело сахт ҳастанд, хело устувор аст ин варзишгар, аммо дақиқати зарбаҳо намерасанд ба чашм. ана инҷо бошад хуб, ҷеб бо дасти пеш, дарҳол зарбаи дугона иҷро менамояд Умед Тураев, аммо аз муқобили Искандарбек Рустамов ҳам маълум аст ки бедор мешавад бо зарбаҳои зиёди рақиб ва худаш ҳам ҳуҷумҳояшро амалӣ месозад. Акнун раунди дум хело баробар ба назар мерасад бо бартарияти ҳардуи варзишгарон, аммо ҷебҳо бо аз ҷониби Умед Тураев қариб ки ҳамаашон гузашта истодаанд. зарбаи хело сахт, ду ҳук пайҳам, мазарат ин ҳатто ҳук ҳам набуд, ин кросс буда аз масофаи дур ва довар ҳисоб мекунад сонияҳоро. ин накдаун буд, якум накдаун ҳаст. аллакай зарбаҳои зиёдро сар медиҳад варзишгар аз дастаи шаҳрномаи тобеи ҷумҳур. чӣ қадар ғам мехӯранд дар ҳамин лаҳзаҳо мураббиёни варзишгарон ки шогирдашон дар дохили ринг асту мутаассифона онҳо ҳеҷ хеле дигар кӯмак карда наметавонанд. силсила кор мекунад дар кунҷ. капа аз даҳони Умед Тураев меафтад. раунди дум ҳам ба анҷом мерасад. мо раунди сеюмро ҳам хоҳем дид. новбаста аз он ки ба накдаун фиристода шуд Умед Тураев аз ҷониби Искандарбек Рустамов. аммо то охир тавонист ки устувор бимонад ин варзишгар ва рақобатро идома дод. Третий раунд. раунди сеюм оғоз мегардад. дар раунди қаблӣ бартарии калонро соҳиб гашт варзишгар аз дастаи соғд Искандарбек Рустамов. як дафъа рақиби худро ба накдаун ҳам равон кард. дастони худро поин карда бозӣ дорад бо рақиб Умед Тураев, аммо ин метавонад ки хавфнок бошад агар ки Искандарбек Рустамов фосиларо кӯтоҳ кунад ва наздик шавад ба рақиби худ. аз ҳамин ҳисоб ҳам вазъи ҷисмонӣ хело муҳим аст. зарбаи сахтро сар медиҳад Тураев, бояд ки зинда бимонад, аммо дар навбати худ тавонист ки дар аксу ҳуҷум зарбаҳои дақиқтаринро занад. на, ин теладиҳӣ буд, накдаун нест, тафтиш бо зарба набуд. бозӣ дорад бо рақиби худ акнун Искандарбек Рустамов ва дар ин вазн, дар вазни 57 килограмм мо рақобатҳои ҷолибтарро тамошо дорем. ба маротиб сатҳи қуввозмоиҳо болотар ҳастанд. бароҳат худро эҳсос мекунад нисбати рақиб Искандарбек Рустамов.
ду зарба сар медиҳад Умед Тураев аз ҳисоби сари вақт дастони худро ҷамъ накардан, яъне зарбаро иҷро кард, бояд ки зуд баргардон. мутаассифона дар кунҷ зери фишор аст ин варзишгар, маҷбуран ба клинч мегузараду огаҳӣ медиҳад ба довар. ой зарбаи бениҳоят сахт ба ҷигари Умед Тураев. вой бениҳоят зарбаи сахтро сар дод вақте ки ба ҳам наздик шуданд ва ҳарду ҳам дастони кушода нисбати якдигар омодагӣ доштанд ва нақшаи зарбазаниро мекашиданд. зарбаи сахттаринро сар дод Умед Тураев мутаассифона. ани замон ягона мақсад ва ҳадафе ки Умед Тураев дорад наҷот ёфтан аз бохти бармаҳал, яъне аз бохт пеш аз муҳлат, зеро ки ин раундро пурра аз даст дод Умед Тураев. агарчи дар раунди қабли хубтар ӯ баромад кард, феълан маълум аст ки наметавонад умуман раундро бигирад. теъдоди хело ва хело зиёди зарбаҳоро сар дод. 10 сонияи охирин ва Искандарбек Рустамов ҳам хуб мефаҳмад ки ғалаба мекунад дар ин рақобат. якдигарро ба оғӯш мегиранд пас аз садои гонг ва рақобат ниҳоят ба анҷом мерасад. ғолиб фикр мекунам ки дар кортҳои ҳамаи доварон як аст. бо қарори ягона ва якдилона ғолиб хоҳад муайян шуд ва инам бошад Искандарбек Рустамов аст. Победа присуждается синий угол. варзишгар аз кунҷи кабуд Искандарбек Рустамов ғолиб дониста мешавад. аммо бояд қайд кард Умед Тураев ҳам дар ду раунди аввал бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард. маълум аст ки санҷиш буд барои ӯ, зеро ки Искандарбек Рустамов таҷрибаи баромадҳояш дар сатҳи калонтар, дар сатҳи баландтар ҳам зиёдтар аст ва аз ҳамин ҳисоб ӯ тавонист ки ғалабаи худро таъмин созад ва ба даври навбатии мусобиқа роҳ ёбад. Рефери на ринге. Айдаров Борис, боковой судья. Умаров Мейроч, Маранасейдов Хабиб, Абдуллаев Хуршид. И в красном ринге приглашается боец из Душанбе. Малахбеков Мухаммад. ҷуфти навбатӣ дар вазни то 57 килограмм Муҳаммад Малахбеков аз дастаи Душанбе як.
кунҷи кабуд даъват карда мешавад варзишгар аз дастаи хатлон Акмал Убайдов. ҳардуи варзишгарон рӯи ринг мебароянд. Аз кунҷи сурх Муҳаммад Малахбеков аз дастаи Душанбе 1 ва Акмал Убайдов аз дастаи Хатлон Кулоб. раунди аввал бо дасти чап кор мекунад Муҳаммад Малахбеков, яъне ки зарбаҳои сахти худро бо дасти чап иҷро менамояд ва мавқеъгирии ӯ ҳам чап аст ва мавқеъе ки ишғол менамояд. Муҳаммад Малахбеков барои иҷроиши зарбаҳо бо дасти рост ҳастанд. бисёр эҳтиёткор ҳастанд ҳарду варзишгарон. бисёр хуб. маълум аст аз ҳамин медонед дар бокс аз ҳаракатҳо, аз мавқеъгирӣ, аз саҳатгузорӣ аллакай сатҳ ва дараҷаи варзишгар маълум мешавад. ба ҳардуи варзишгарон возеҳ аст ки омодагии ҷиддӣ диданд ба ин чемпионати ҷумҳуриявӣ. талаб дорад аз ӯ, яъне аз Муҳаммад Малахбеков мураббиаш ки зиёдтар ҳаракат кунад, бисёртар дифоъ дорад дар раунди аввал. ӯ ва Акмал Убайдов зиёдтар фишор оварда истодааст. қадди варзишгар аз кунҷи сурх каме баландтар ба чашм мерасад ва замини ҳисоб ҳам дастонаш ҳам дарозтар ҳастанд. зарбаҳои хуб иҷро менамояд бо силсила. варзишгар аз дастаи Душанбе 1 Муҳаммад Малахбеков. дирӯз инчунин рақобатҳо дар вазни то 57 килограмм баргузор гардида буданд. дар он Муҳаммад Малахбеков бо варзишгар аз дастаи Хатлон рақобат кард бо Исмоил Алимов ва бар ӯ дастболо гардид. Акмал Убайдов бошад бо варзишгар аз шаҳр ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аз шаҳри Турсунзода муқобилаш ҳунарнамоӣ кард ва албатта пирӯзӣ ба даст овард. барохат ба даври навбатӣ ёфту, яъне ки рақобатҳои имрӯзаи
даври вазни то 50 килограммро даври чорягниҳои унвон мекунем. ғолибон ба даври нимниҳоӣ мебароянд. пас аз он рақобат хоҳанд кард байни ҳам барои баромадан ба финал. раунди аввал бебартарӣ яке аз варзишгарон пушти сар шуд. ҳам муҳаммад, ҳам акмал бисёр як тактикаи мушаххаси дифоъкораро пеша карданд. аммо бартарӣ бо эҳтимоли зиёд ба муҳаммад малахбеков дар раунди аввал дода шуд аз ҳисоби зарбаҳои бештари дақиқ. раунди дуввум кӯшиш дорад фосиларо кӯтоҳ кунад бо рақиб варзишгар аз кунҷи кабуд Акмал Убайдов. дирӯз рақибаш нисбатан заифтар буд, барои ҳамин осон ғалаба кард Акмал. имрӯз рақибон зеби якдигар доранд, Акмал ва Муҳаммад Малахбеков. дасти чапи Акмал Убайдов ҳамеша пештар аст, яъне бо ҷеб бисёр бозӣ дорад. кӯшиш кард ки бо кросс зарбаи худро расонад, аммо муваффақ нагардид. аз наздик имконанда истодааст Малахбеков ба Убайдов ки осон кор кард, барои ҳамин маҷбур аст ки зарбаҳоро аз дурӣ иҷро кунад ин варзишгар. дар акс ҳуҷум кӯшиш кард ҳаракат кунад Убайдов. зарбаҳояш нишонрас нестанд, аммо инҷо шояд наздиктар хук тавонист ки ба самар расонад, аммо зарбааш он қадар назаррас набуд. аммо дар ин вазъият ҷеб бо дасти рост хело хуб расонида истодааст. алакай фишор бештар мегардад. раунди дуюм ба анҷом мерасад. ин раундро баҳогузорӣ карданд ва муайян кардани нафаре ки ғолиб гашта дар раунди дуюм хело мушкил аст, зеро ки дар оғоз беҳтар маҳз Муҳаммад Малахбеков ҳунарнамоӣ дошт. расо бештар аз як дақиқаи дигар бошад, дар охир Акмал Убайдов бартарӣ дошт.
раунди сеюм оғоз мешавад, тамошобини азиз. аз раунди сеюм бисёр чиз вобаста хоҳад шуд, зеро ки дар раундҳои қаблӣ нисбатан баробарӣ ба чашм расид. клинч истифода мебарад Акмалубайдов. дигар бора клинч, аммо ин дафъа клинчи нисбатан вазнинтар аз гардани рақиб ҳалқа кард Акмалубайдов. ва нагузошт ки дар клинч кор кунад рақиби худ. Муҳаммад Малахбеков бисёр хуб аз паҳлу пешвоз мегирад рақибро. яъне ки як қадам ба паҳлу мегузарад, дарҳол ҳук иҷро мекунад Акмалубайдов. Малахбеков каме заифтар шуд аз ҳисоби ҳаракат дар охири рақобат. боз ҳам клинч, аммо клинче ки ба муштамон хос нест. бисёр хуб, ду оперкот пайҳам мезанад. як чиз мушоҳида мешавад ки асад кам варзишгарон имрӯз аз зарбаҳои оперкот истифода мебаранд, зеро ки зиёдтар дар фосилаи дур байни ҳам рақобат мекунанд. аз дурӣ оперкот задан, яъне зарба аз зери мана хело мушкил аст дар чунин вазъиятҳо, аммо зарбаи дугонаро мегузарад Малахбеков. бисёр зарбаҳои сахт, таъсиррасон ба рақиб. рақобат ба анҷом мерасад ва акнун қарори доваронро мунтазир мешавем. бо эҳтимоли зиёд ғалаба ба варзишгар аз кунҷи сурх дода мешавад ба Муҳаммад Малахбеков. бо қарори ягонаи доварон ғалаба дода мешавад ба варзишгар аз кунҷи кабуд. не ин ки Муҳаммад Малахбеков, балки Акмалубайдов дар ин ҷуфт пирӯзӣ ба даст меорад ва ба даври нимниҳоии мусобиқаи ҷумҳуриявиро хат пайдо мекунад. барои Малахбеков ғайриинтизор буд шояд, аммо шумораи зарбаҳои таъсиррасон дар раундҳои дуюм ва сеюм аз ҷониби Акмалубайдов хело ва хело зиёд буданд. табрик мекунем Акмалубайдовро. бо роҳ ёфтан ба даври навбатии мусобиқа воқеан арзанда баромад карду.
Habib, боковые судьи. Айдаров Ориф, Абибулоев Сайфуллудин, Гулов Файзали. И в красном углу ринга боец с Душанбе. Приглашается Сайдализода Аминҷон. дӯстони азиз, рақобати охирини марҳилаи чорякниҳоӣ вазни до 57 килограмм дар чемпионати ҷумҳуриявӣ. аминҷон сайдализода аз дастаи душанбе дар кунҷи сурх. дар даври қаблӣ аминҷон сайдализода бар варзишгар аз сухт баҳодур ёқубов дирӯз дастбоо гардид ва дар ин марҳила шояд ки мушкилтарин рақибро дошта бошад ӯ ва чанд лаҳза пас муаррифиаш хоҳем кард. ва варзишгар аз кунҷи кабуд асрор воҳидов, варзишгари касбии тоҷик, мушзани номдор, ғолиби чемпионати ҷаҳони миёни наврасон дар соли 2011, иштирокчии бозиҳои осиёии соли 2014 ва 2018, нафаре ки дар бокси касбии ҷаҳонӣ тоҷикистонро муаррифӣ месозад. дар RCC боксинг дар ташкилоте ки соли гузашта рақобатҳои бисёр ҷаззобу ҷолиб буданд, асрор воҳидов тавониста буд ки бар шехов пирӯзӣ ба даст биёрад. фикр мекунам ки асрор воҳидов ба муаррифӣ аз ҳад зиёд эҳтиёҷот надорад ва рақиби ӯ хуб мефаҳмад ки муқобили кӣ ӯ ба рақобат мепардозад. аминҷон сайдализода аз душанбе, асрор воҳидов аз дастаи сухт. асрор воҳидов аслан дар чемпионатҳои ҷумҳурии соли 2015 тавониста буд ки зинаи дуюмро ишғол кунад дар вазни то 56 килограмм. албатта феълан дараҷаи вазнии ӯ иваз шудааст ба 57, дар баъзе ҳолатҳо дар 60 килограмм ҳам баромад мекунад. ва дар миёни кунҷиҳои аминҷон сайдализода мирзо шамсиев аст, мураббии шинохта ки шогирдонаш ба дастовардҳои хело назаррас ноил гаштаанд. фаъол шурӯъ мекунад рақобатро асрор воҳидов. барои нафароне ки намешиносанд асрорро, бо пироҳани кабут аст ӯ. албатта иштирок дар чемпионати ҷумҳуриявӣ имконияти хубе аст барои омодагиҳо ба мусобиқаҳои калони дар пеш истода ва шуд асрор воҳидов аллакай аз бокси ҳаваскорӣ ба бокси касби пурра гузаштааст. формати худ шакли баргузории чемпионати ҷумҳуриявӣ барои ӯ чандон шояд ки одатӣ ҳам набошад, зеро ки ӯ одат кардааст тайёридан ба як рақобат, мисол як рақобат дар чанд моҳ ва шакле ки пайҳам қуввозмоӣ мекунӣ, албатта қувваи зиёдро талаб мекунад ва варзишгар бояд ки зуд барқарор ҳам шавад барои рақобатҳои навбатӣ дар сурати ғалаба. бо ақиб кардани худ асрор воҳидов намегузорад ки аминҷон сайдализода ягон зарбаи худро дақиқ расонад. дар
корномаи касбияш Асрор Воҳидов яъне дар бокси касбӣ 7 рақобат дорад ва 7 пирӯзӣ. аз миёни ғалабаҳояш 3 бо нокаут ба анҷом расидаанд. медонед аз миёни мухлисон яке фиғол мезанад ки аминҷон натарс аз Асрор. бисёр ҷолиб аст. шояд ки ин садо ба гӯши шумо ҳам тариқи телевизор расида бошад, аммо воқеан набояд тарсид. чаро на, агар омодагӣ хуб бошад, гарчанд ки рақиб хело таҷрибадор аст, хело номдор аст, ҳатто бар чунин варзишгарон ҳам зафар ёфтан мумкин аст, аммо аз рақиб набояд ки беҳтар ҳунарнамоӣ кард. вақт кам мемонад то анҷоми раунди аввал. ва дар корномаи худ Асрор Воҳидов, агар мо тамоми мусобиқаҳои касбие ки иштирок кардааст ба инобат бигирем, 1 бохт дорад аз Муҳаммад Шехов соли 2021. мусобиқаи RCC Boxing Academy буд ки дар шаҳри Екатеринбург мусобиқа баргузор гардид, аммо пас аз он 2 пирӯзӣ пайҳам ба даст овард Асрор Воҳидов бар Евгений Ляшков ва Армен Атаев. қабл аз бохт аз дасти Шехов бошад пайҳам 9 пирӯзӣ дошт Воҳид Асроров. нахустин рақобати касбиҳо муқобили Вайсиддин Сатторов буд соли 2016 ва бо нокаут рақиби худро муваҷҷаҳи шикаст гардонид Воҳид. зодаи шаҳри Исфар аст. кӯшиш дорад эҳтиёткор бошад бо рақиб Аминҷон Сайдализода. аммо бартарии калон надорад ба рақиби худ Асрор Воҳидов. инро бояд қайд кунем. дар даври қаблӣ Асрор Воҳидов бар варзишгар аз бохтар Ёқуб Маликзода зафар ёфта буд. зарбаҳояш дақиқ нестанд Асрор Воҳидовро то ин лаҳзаҳо. албатта ман қаблан ҳам қайд кардам дар рафти раунди аввал ки бокси ҳаваскорӣ аз бокси касбӣ хело фарқ мекунад. инҷо ҳамагӣ 3 раунд аст ва тамоми қувваву матонати худро бояд ки дар ҳамон 3 раунд ҷой карда. нокаут не, нокдаун астин. хуб ки фикр мекунам бандҳои гирди ринг буданд, вагарна пурра аз по меафтид. Аминҷон Сайдализода, ин аст мушзани касбӣ вақте ки ҳамагӣ як фурсат барои дар кор аст. акнун хуб мефаҳмад ки барои чӣ хавфнок аст Асрор Воҳидов. ором ором ором, аммо ҳамон як лаҳза мекафад, метаркад Асрор ва рақибро ба ҳамин гуна як вазъияти мушкил мегузорад. албатта бояд ки акнун саломатии худро нигоҳ дорад, эҳтиёт кунад. Аминҷон Сайдализода ба ҳар сурат рақобат кардан бо чунин варзишгарони таҷрибадор хело ва хело мувофиқ ва муносиб аст, аммо Асрор Воҳидов ба пушти сари Аминҷон Сайдализода зарба мезанад. бисёр зарбаи хуб, инчунин бо ҳук. ой ой ой,
аз ҷониби тарафайн зарба зада мешавад. медонед паҳлӯи рӯи Асрор Воҳидов каме ранг шуд аз соби зарбаи сахти Аминҷон Сайдализода. фикр мекунам ки шумо низ дар баробари мо ҳаловат бурда истодаед. раунди дуюмро ҳам то ба охир тоқат кард Аминҷон Сайдализода. ҳамо худи Сайдализода ҳам тавонист ки як зарбаи сахт занад ба Асрор Воҳидов. аммо зарбаи Асрор дар раунди дуюм то он ҳадде хавфнок буд ки қариб буд ки ба нокаут равад рақиб. дар наворҳои такрори хоҳем албатта он зарбаро дид. ана ҳамин зарбае буд ки мувозинатро аз даст дод Аминҷон Сайдализода. Третий раунд. раунди севум. чӣ тасмим мегирад Асрор Воҳидов? қабл аз муҳлат рақобатро ба анҷом расонад ё то охир рақобатро идома медиҳад? набояд зиёд кушода шавад Аминҷон Сайдализода. фикри дифоъро бояд дошта бошаду бо ҳаракатҳои фиребдиҳандааш Асрор Воҳидов кӯшиш дорад ки садди гузоштаи рақиби худро кушояд. боз зарбаҳои дақиқи худро мерасонад Асрор. инаш аллакай 100% усули гӯштингирӣ аст. таъкид менамояд аз амалҳои ношоиста ва мамнӯъ довар варзишгаронро. боз зарба сар медиҳад Аминҷон. намерасонад аз паҳлӯ ҳуки худро Асрор Воҳидов. маълум буд ки қувваи зиёд мегузорад ба ҳамин зарба, аммо хуб хам шуд ва аз ин зарба раҳо ёфт Аминҷон Сайдализода. боз зарбаи сахт мезанад Асрор. фурсат ҷуста истодааст монанди раунди дуввум Асрор Воҳидов барои задани зарбаи қавӣ. аммо эҳтиёткор аст ва Аминҷон Сайдализода маълум аст ки муштзани хуб аст. аммо мушкилӣ дар ин аст ки муқобили ӯ муштзани касбӣ баромад дорад. дар раунди сеюм ҳар дуи варзишгарон маълум аст ки каме хаста гардиданд. дар бокси касбӣ ҳаракатҳо камтар ҳастанд нисбати бокси ҳирфавӣ, аз хотире ки раундҳо зиёдтар ҳастанд ва варзишгарон кӯшиш мекунанд қувваҳои худро дуруст тақсим кунанд. ва чун ҳамагӣ 3 раунд аст, фурсат он қадар зиёд нест барои ғалабаро дертар таъмин кардан. ба анҷом мерасад рақобат ва хуб ки Аминҷон Сайдализода дар раунди сеюм дифои хуб карда тавонист. аҳсан офарин мехонем ба ӯ ва нобаста аз натиҷаи ин рақобат Аминҷон Сайдализода хуб муқобилият нишон дод, муборизаи сазовор ҳам бурд ва Асрор Воҳидов бори дигар дараҷаи баланди худро дар раунди дуввум исбот кард.
кортҳои доварон ба сардовар оварда мешавад. хуб, якдилона асрор воҳидов ғолиб дониста мешавад. ва ин чизро ҳар ду варзигарон ҳам хуб мефаҳманд. эҳтиром аз ҳама чизи муҳим аст. мужзанон канориҳои якдигарро миннатдорӣ баён мекунанд. ва ҳамин тариқ асрор воҳидов мужзани касбии тоҷик ба даври нимниҳоии чемпионати ҷумҳуриявӣ роҳ меёбад. Umarov Berush, боковой судья, Айдаров Борисов, Марадасейдов Хабиб, Абдулоев Хрушев. И в красном ринге весовая категория 60 килограмм. Приглашается боец из Хатовской области. Муродзода Абубакр. мегузарем ба рақобатҳо дар вазни то 60 килограмм. ҷуфти аввал дар кунҷи сурхи ринг варзишгар аз дастаи хатлон Абубакр Муродзода. Его соперник, синий угол, приглашается боец из Душанбе. Солиев Соле. рақиби Абубакр Муродзода варзишгар аз дастаи Душанбе аст. дар кунҷи кабуд Солеҳ Солиев. имрӯз дар барномаи рақобатҳо дар вазни то 60 килограмм 4 қуввозмои моро интизор аст. рақобати аввал Абубакр Муродзода аз кунҷи сурх аз дастаи Хатлон Кулоб муқобили Солеҳ Солиев аз кунҷи кабуд аз дастаи Душанбе. Первый раунд. раунди аввал шурӯъ мешавад. қадди Солеҳ Солиев баландтар аст, хело баланд нисбати рақиби худ. аммо Абубакр тавониста истодааст ки ба бартарӣ дарозии дастони рақиб нигоҳ накарда хубтар наздик шавад ва зарбаҳои худро расонад.
қиинтар аст зарба задан барои Абубакр Муродзода. зарба барои расонидан барои рақиби рост не каме болотар мушташро маҷбур аст ки равон созад аз ҳисоби қадди баланди рақиб. маҷбур дорад варзишгари кабудпушро яъне Солеҳ Солиевро ки зиёд ҳаракат кунад. ин варзишгар зарбаи сахти Абубакр Муродзода ба ҳадаф мерасанд. бисёр хуб ба худ ҷалб намояд Муродзода Солиевро, яъне ки вақти зарбаашро иҷро мекунад Солеҳ Солиев дарҳол қадам ақиб мегузарад Абубакр Муродзода ва ҳуҷуми худро шурӯъ месозад. интизор мешавад ки кай дастони Солеҳ Солиев фароварда мешавад. кросс хело сахт ва довар маҷбур аст ки нокдаун ҳисоб кунад. боз ду зарбаи дигари сахт ва нокдауни навбатӣ ҳисоб карда мешавад. манъ мешавад рақобат манъ мешавад ва дар раунди аввал ба анҷом мерасад ғузмои Абубакр Муродзода муқобили Солеҳ Солиев. Солеҳ Солиев даст мекашад аз идомаи ин дидор. Явное преимущество. Победа одержал красный угол. Муродзода. Абубакр. дар раунди аввал рақобатро ба анҷом расонида Абубакр Муродзода бо ду нокдаун ва даст кашидани Солеҳ Солиев аз идомаи рақобат ва ба даври навбатӣ ин варзишгар роҳ меёбад. ба кунҷи сурхи ринг дар вазни 60 килограмм давом мешавад варзишгар аз Суғд Аслиддин Мирзоғаниев.
ба кунҷи кабуд даъват мешавад ба ринг Меҳроб Ҳамидов. агар хато накунам, ин ҳамон Меҳробе аст ки аллакай ба дараҷаи бокси ҳирфавию касбӣ гузаштааст. иштирокчи чандин шоми бокси ташкилоти RCC боксинг. муқобили Чирков рақобат дошт, муқобили Денис Савицкий аз Федератсияи Русия рақобат дошт ва яке аз рақобатҳои ҷолибтарин ё муқобили Сурен Хачатриян аз Арманистон баргузор гардида буд соли 2022 ки дар раунди дуввум Меҳроб Ҳамидов тавониста буд рақиби худро ба нокаут фиристонад. Первый. Стоп. Бойцы на нейтральном углу. Бойцы. Первый раунд. рақобат шурӯъ мегардад. Меҳроб Ҳамидов зоҳиран қадаш аз рақибаш пасттар аст, аммо таҷрибаи калон дорад ин варзишгар, гарчанд ки иштирокчии бозиҳои олимпӣ нест, гарчанд ки дастовардҳои калон дар мусобиқаҳои байналмилалӣ надорад, аммо аллакай ташкилоти RCC боксинг бо шартномаам бастаанд ва дар чанде аз мусобиқаҳои касби ин созмон баромад карда буд. фаъолтар аст нисбатан дар раунди аввал варзишгар аз кунҷи сурх Аслиддин Мирзоғаниев. бисту як сол аст Меҳроб. дар яке аз сомонаҳои асосие ки рекорд ё худ натиҷаҳо ва дастовардҳои варзишгарони риштаи бокс сабт мешаванд. Меҳроб Ҳамидов қайд кардааст ки ду рақобати расмӣ дорад. дар яктоаш ғалаба ба даст овардааст бар Хачатриян ва аз Иван Чирков бохт кардааст. аммо дар ҳамон рақобатҳо бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда буд Меҳроб. як рақобаташ соли 2021 буд, дигараш соли гузашта моҳи июл. таъқиб менамояд рақибро Меҳроб Ҳамидов. ҳунарнамои Аслиддин Мирзоғаниев ҳам хуб аст дар раунди аввал. дифои хуб нишон дода истодааст. бисёр хуб силсила кор карда истодааст. Меҳроб кӯшиш дорад ки наздиктар шавад ба рақиби худ. раунди аввал ба анҷом мерасад. бидуни бартарии кадоме аз варзишгарон умуман зарбаҳо ҳам хело кам буданд.
то чанд мо ба дараҷаҳои вазнӣ гаронтар гузашта истодаем, ҳамон қадар фаъолӣ ва теъдоди зарбаҳо камтар ба чашм мерасанд. Яъне дар 51 килограмм чун вазни сабук аст, фаъолнокӣ баланд аст, дар 57 андак камтар аст фаъолнокӣ ва дар 60 аллакай заифтар. аммо фаҳмо аст ки дар ин дараҷаҳои вазнӣ ҳар як зарба метавонад ки анҷоми рақобат шавад. раунди дуввум. инҷо аллакай варзишгорон бояд ки каме кушода шаванд, бояд ки бештар ба ҳуҷум гузаранд. меҳроб ҳамидов силсилаи худро дуруст иҷро карда наметавонад, зарбаҳояш ба ҳадаф намерасанд. дар ин чемпионати ҷумҳурӣ афтиш на аз ҳисоби зарба буд, барои ҳамин ҳам накдаун ба қайд гирифта намешавад. инҷо бошад хубтар тавонист ки силсила аз ҳисоби зарбаҳо ба бадан ва ба рӯи рақиб ҳуҷумаш бисёр манфиатовар буд барои меҳроб ҳамидов. аз паҳлӯ ҳуки дароз иҷро мекунад ин варзишгар. гуфта мешавад ки яке аз фаворитҳои асосии вазни 60 килограмм маъз меҳроб ҳамидов аст. бале дигар варзишгарони хуб ҳам аст ки дар идома мо хоҳем дид, яъне дар рақобатҳои навбатӣ. аммо аз миёни онҳо варзишгаре ки ба ҷавонияш ягона карда таҷрибаи хуби баромад карданро дар хориҷа ҳам дорад, ин меҳроб ҳамидов аст. дар клинч чандон хуб ҳаракат надорад асалиддин мирзоғаниев. яке аз усулҳои маъмулӣ ва оддии боксро иҷро мекунад меҳроб ҳамидов. яъне вақте ки рақиб ҷеб иҷро менамояд, каме худ рақиб карда зуд ҳуҷумро шурӯъ мекунад ва дар ҳамин вазъият дасти чапи рақиб поён мемонад, аммо зарбаашро дақиқ расонда натавонист меҳроб. мирзоғаниев дар клинч муборизаро манъ мекунад, дар ҳоле ки то довар ҷудо кардани варзишгарон бояд ки онҳо ҳаракаташонро идома бидиҳанд. бисёр хуб дар охир ҳук иҷро кард ҳамидов, аммо зарбааш чандон қавӣ набуд, бар ҳамин зарар ба рақиби худ зиёд нарасонд. раунди дуюм ҳам хотима меёбад ва раунди сеюм ҳалкунанда мегардад дар миёни ин ҷуфт. раунди ниҳоӣ.
дар дифоъ хуб баромад дорад ғаниев, мирзо ғаниев мазарат, аммо ҳуҷум қариб ки уман ташкил намекунад. бояд ки фишор бештар биёрад мирзо ғаниев, зеро ки раундҳои қаблиро аз нигоҳи ману аз даст додааст. барои ҳамин ҳадди ақал барои як раундро гирифтан бояд ки дар ҳамин раунд беҳтар баромад кунад. бо шумораи кам ҳам бошад, аммо зарбаҳои худро дақиқ мерасонад меҳроб ҳамидов. ой дар аксул амал ҳамидов зарбаҳои бо шасту қавӣ иҷро мекунад ва довар маҷбур мешавад ки нокдаунро ба қайд бигирад ва ҳисоб кунад. омода аст ки рақобатро идома бидад. албатта Аслиддин Мирзо Ғаниев аммо зарбаҳои бисёр хавфнокро сар дод. бандҳои пойафзоли варзиши Аслиддин Мирзо Ғаниев кушода шуданд. барои ҳамин довар рақобатро як лаҳза манъ кард. ой боз ҳам аз паҳлӯ зарбаро сар медиҳад Аслиддин Мирзо Ғаниев. ҳуки кӯтоҳ буд, яъне ки аз дурӣ на, валки аз наздик ҳук дақиқ бар рӯи Аслиддин Мирзо Ғаниев мерасад. дар клинч кам фаул аст Аслиддин. аз ҳамин ҳисоб ҳам чанд зарба сар дод. дастонро умуман набояд поён фаровард дар ҳоли клинч, ё ҳадди ақал бояд ки рақибро аз дастонаш қапид ки ӯ зарба худаш зада натавонад. силсила кор мекунад меҳроб ҳамидов ва зарбаҳояш хеле гуногун шакл ҳастанд. бо ҷеб шурӯъ мекунад, бо ҳук идома медиҳад ва дар ниҳоят як аперкоти охирин. ҳафтиш на аст ҳисоби зарба буд, барои ҳамин нокдаун нест. вақти кам мемонад то анҷоми раунди охирини ин рақобат. 10 сонияи охирин. фишори зиёд оварда истодааст меҳроб ҳамидов. ва дар охирам чанд зарбаи дигар меҳроб зада тавонист аз нокаут ё нокдаун дар идома наҷот ёфт Аслиддин Мирзо Ғаниев, аммо худи ӯ ва кунҷиҳои ӯ хуб дарк мекунанд ки ғолиб дар ин ҷуфт маълум аст. Единогласным решением судьи победу одержал синий угол Ҳамидов Меҳроб. бо қарори якдилонаи доварон меҳроб ҳамидов аз дастаи душанбе бар Аслиддин Мирзо Ғаниев зафар меёбад ва ба даври навбатии мусобиқа роҳхат пайдо мекунад. Referee در این Abdullayev Ahmadcan. Makoviy sudya Haydar Forizov, Murod Saidov Habib
جفتی نوبتی وزن 60 کیلوگرم سامان حبیبوف دعوت میشد بر رینگ از کنج سرخ ورزشگر از دسته دوشنبه. سامان حبیبوف آن راوزه که در پیراهن او میبینید یک معنا دارد. او در دانشکده حربی شهر رزن فدراسیون روسیه تحصیل میکند و آنجا در مسابقه ها اشتراک میکند. در مسابقه ها بین دانشجویان، در مسابقه ها بین دانشجویان مکاتب حربی و بین مقامات های قدرتی و رقیب او ورزشگر از دسته سوق دیگ است، عبدالرحمن یعقوبوف. عبدالرحمن یعقوبوف اشتراکچی چمپیونات آسیا است سال گذشته در شهر تاشکند و در آن مسابقه ورزشگران از 16 کشور برآمد کردند. در مسابقه های بین المللی البته ورزشگر از کنج سرخ تجربه برآمد کردن ندارد. سامان حبیبوف عبدالرحمن یعقوب باشد سال 2021 هم در یکی از مسابقه های بین المللی شرکت ورزیده بود. از سال 2022 اشتراک در چمپیونات آسیا تجربه کافی به این ورزشگر داد. Раунды авал. Первый раунд. شروع می شود رقابت دو ورزشگران. فاولتر شروع می کنند. راوند اول رو نماینده دسته سوق عبدالرحمن یعقوبوف کوشش دارد که از دوری ضربه‌های خود را به ثمر رساند. سامان حبیبوف چندان هدف رس نیستند ضربه‌های این ورزشگر. حوکی عبدالرحمن یعقوبوف برباد می‌رود. خوب دفاع کرد اما در حال زمینی از نزدیک دور شدن از یک دیگر از ورزشگران سامان حبیبوف توانست که سلسله جبهه را اجرا نماید و ضربه‌هایش دقیق رسیدند. احساس میکنیم که بسیار رقابتی وزنین میشود برای هر دوی ورزشگران. در کنجرینگ کوشش کرد که فشار بیارد عبدالرحمن یعقوبوف، اما
зуд худаш тасмим гирифт ки клинч кунад, нофаҳмо, дар ҳоле ки варзишгар дар мавқеи ҳуҷум кунанда истодааст ва худаш ба клинч мегузарад, нофаҳмо аст. бо силсила кор карда истодааст абдураҳмон ёқубов. чун манзар меҳсад ки каме хаста гардидааст Сомон Ҳабибов. ой ҷои лағжон аст. ин канори ринг бояд ки пок карда шавад дарҳол. чун фикр мекунам зери пояш аллакай тар шудааст ин варзишгар барои дафъаи дуюм ҳам лағжид. ба ҳар сурат дар ҷараёни қисми аввал ё худ раунди нахуст бартарӣ ҳам соҳиб мешавад Абдураҳмон Ёқубов. раунди дуввум фаъол шурӯъ мекунад онро Абдураҳмон Ёқубов. ақиб ҳаракат карда кӯшиш дорад ки зарба занад Сомон, аммо муваффақ намегардад. ана дар ҳамин вазъият бошад хуб пайдо кард фурсат барои зарбазанӣ Сомон Ҳабибов ва зарбаи хубе ҳам иҷро кард бар рӯи рақиб. ҳамон дастонашро поён фароварда дифоъ карда истодааст ин варзишгар ки хело хавфнок аст. хуб медонем дар як вазъият имконпазир аст ки даст фароварда шавад, яъне вақте ки ҳуҷумро омода месозӣ ва нишон мегирӣ ё вақте ки бо по хуб ҳаракат карда истодаӣ. ду зарбаи хело хавфнок, яке ба танаи ё худ ба бадани Сомон Ҳабибов, дигаре дарҳол ба рӯи, яъне ки вақте дастонашро поён кард барои дифоъ кардани бадани худ Сомон Ҳабибов дарҳол ду зарба ба рӯи ӯ зада шуд. фишорашро зиёдтар мекунад айни замон Абдураҳмон Ёқубов. маълум аст ки бениҳоят хаста гардидааст Сомон Ҳабибов. аз куҷо фаҳмидан мумкин аст? аз нафасгирии варзишгар. не вақте ки мушкил нафас мекашад маънои хастагиашро дорад. пайҳам ба ҷигар зарба зада истодааст Абдураҳмон Ёқубов. мехоҳад ки бо ҳамин восита рақибро ба нокаут фиристонад. серазоб аст раунди дуюм барои варзишгар аз дастаи душанбе.
бо силсила зарба мезанад Ёқубов. باید نجات یابد سومون در این راوند، زیرا که از حد فشار کلان است با او. مربی سومون میرزا شمسیف است، اما ورزشگر از دسته سوخت بهتر برآمد دارد. راوند آخرین و سومون حبیبوف دو راوند را از دست داده است. در راوند دوم شاید با برتری کلان ظفر یافت عبدالرحمن یعقوبوف. ضربه ممنوع زد یعقوبوف، البته جگر را نشان گرفت اما با پشت رقیب رسید یک ضربه یو. زیاد دستانش را محکم کرده در کنج می ایستد به حرکت سومون حبیبوف که در این وضعیت رقیبی او چه سلسله‌ای که میخواهد اجرا میکند. زیاد سر به سر داشته است ورزشگر از دسته دوشنبه. وظیفه یگانه او در ادامه این رقابت تا آخر راوند با پایهایش راست ماندن است. قریب که اومن ضربه نزده ایستاده است سومون حبیبوف. باز یک ضربه سخت دیگر را سر میدهد او. راههایی رقابت را تا آخر رسانیدن، زیادتر کلینچ کردن است. البته با همین راه میتوان رقیب را به هجوم نگاه داشت. چندین دفعه است که ماز جگرش رو به نشان میگیرد عبدالرحمن یعقوبوف، یعنی میخواهد که با همین گونه ضربه به نکاوت فرستاند رقیبش رو. وقت هم کم مونده است تا انجام راوند سوم. زیاد خواهش دارد عبدالرحمن یعقوبوف که نکاوت بخواهد بگیرد. ورزشگران را به مرکز میآورد داور. ضربه های سومون حبیبوف متاسفانه دیگر قوه ندارند. سخت خسته شد. من در راوند اول گفتم که سومون خسته است. 10 ثانیه آخرین شماره ضربه های زیاد سر میدهد ورزشگر از دسته دوشنبه و نهایت به انجام میرسد این رقابت. بسیار یک آزمویی سر مشقت برای سومون حبیبوف و در این جفت با دور نوبتی ورزشگر از دسته سوغدیک راه می‌یابد. عبدالرحمن یعقوبوف به شبهه او پیروز گردید در این جفت. Победа держава, единоборство
бо қарори ягона варзишгар аз кунҷи рост ғалаба ба даст меорад Абдураҳмон Ёқубов. Рефери на ринге. Умаров Мехроч. Боковые судьи. Айдаров Оризу. Марадасейдов Хабиб. Абдуллоев Хуршед. И в красный угол ринга приглашается боец из Душанбе Рахимов Абубакр. тамошобинони азиз, ҷуфти охирин дар вазни то 60 килограмм Абубакр Раҳимов аз дастаи Душанбе дар кунҷи сурх. ва варзишгар аз кунҷи кабуд Бахтовар Сагизов, узви мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба бокс, муаллифгари дастаи Хатлон Кулов, иштирокчии чемпионати ҷаҳонии соли 2021 дар Екатеринбург ва яке аз варзишгарои таҷрибадори тоҷик аст. ба бокси ҳирфавӣ оно қадам нагузоштааст, аммо дар бокси ҳаваскорон таҷрибааш назаррас аст. дар чемпионати осиё ҳам инчунин иштирок кардааст Бахтовар Сагизов соли 2021, аммо дар рақобати аввали худ мағлуб гардид аз варзишгари Афғонистон Маликзодан бо қарори ҷудогонаи доварон. бале дар арсаи байналмилалӣ Бахтовар Сагизов натиҷаҳои назаррас надорад, аммо ҳадди ақал иштирок дар он гуна мусобиқаҳо
аз он шаҳодат медиҳад ки аз миёни шумораи зиёди варзишгарон аз тоҷикистон маҳорати назаррас дорад ки ӯ дар ҳайати мунтахаб дар мусобиқаҳои берун аз кишвар иштирок мекунад. ҳарду варзишгарон эҳтиёткор ҳастанд, санҷиш мекунанд якдигарро. аз дур зарба мезанад вақтовар Сагизов. Абубакр Раҳимов, варзишгар аз кунҷи сурх, варзишгар аз дастаи Душанбе аст. аз ин даста чанде пеш дар ин вазн як варзишгар ғолиб омад, Меҳроб Ҳамидов бар Аслиддин Мирзоғаниев. акнун намояндаи дигари ин даста дар ҳамин вазн баромад дорад. нисбати дигар рақобатҳое ки дар ин вазн баргузор гардиданд, инаш ҷаззобияташ камтар аст ва варзишгарон зиёдтар дар раунди аввал ба корҳои санҷиш кардани рақиб машғул ҳастанд. бахтовар фишор меорад айни замон. зарбояш бисёр назаррас ҳастанд айни замон, на ин ки Бахтовар Сагизовро, балки Абубакр Раҳимовро дақиқ ба нишон мерасонад айни замон. Бахтовар Сагизов пайҳам 3 зарбаи дақиқ. як фурсат фориғболӣ кард Абубакр Раҳимов. зиёд майл кард ба ҳуҷум, аммо дар ҳамин лаҳза муҷозот гирифт. шурӯъ мешавад раунди дуюми ин қоғозмӯӣ. хубтар онро оғоз менамояд маҳз Бахтовар Сагизов. дар кунҷи ринг фишор меорад ба рақибаш. эҳтиёткорона як дона ҷеб равон карда истодааст Абубакр. дар раунди аввал хуб дарк кард ки ҳамон лаҳзае ки фориғболӣ карду каме бо ҳарос ҳаракат кард,
چی قدر زیاد ضربه ها رو سر داد، خصوصا در آخری راوند اول. خوب هجوم خود رو تشکیل کردن این حالت بختیار ساگیزов. اوی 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 هوک بنیاد سخت با هدف میرسد. در کنجرینگ است باید که از این وضعیت رها یابد و نهایت موفق گردید ابوبکر رحیمов، اما دوباره مجبور شود که ناکداون حساب کند. از بینیش کمی خون جاری شد از ابوبکر رحیمов. дарҳол дуюм нокдаун, аммо довар иҷозат медиҳад ки рақобат идома ёбад. Ввиду отказа секунданта победу одержал синий угол Сагизов Бахтовар. бахтовар сагизов бо қарори якдилона аниқтараш беқарори доварон пеш аз муҳлат ғолиб дониста мешавад ва ба даври навбати рухат пайдо меёбад ва дар ҳамин ҷо рақобатҳои вазни 60 килограмм ба анҷом мерасанд. дар пеш моро қувозмӯйҳо дар вазни 63.5 килограмм интизор ҳастанд ки мо ҳунарнамои баҳодур усмоновро мунтазир мешавем. бо мо бимонед. И в красный угол ринга боец Сагизской области приглашается Шариф Зола Роминзи. Silah, sınayı burası muhabbata.
Jamilov Muhammad. Бордигар дуруд абудорон ва мухлисони риштаи варзиши бокс бо шумо ҳастам инзуришро рабизода мебарем. Анак раунди аввал оғоз гардид. Шарифзода Ромиз аз вилояти Суғд бо пирвани сурх ва Ҷамилов Муҳаммад аз шаҳри Душанбе пирвани кабу дошта, яъне рақобат карда истодан дар майдон. Баҷгарон аз маркази майдон рақобатро шурӯъ карданд ва аввалин шуда бо ҷеб Ҷамилов Муҳаммад биштар, яъне ҳарифро як-ду зарбаи дигар ба тан зад ва рақобатро идома дод. Инҷо Румиз Шарифзод мавқеи пешравиро ишғол карда ва як хук аз паҳлӯ зад, аммо довар зуд ҳарду ваҷгарро ба канор гузошт. Инҷо боз идома дорад рақобат. ҳолати клинч аст. Асан дод зарбаи мустақим ва аз паҳлӯ як свинг аз масофаи дур иҷро кард Муҳаммад Ҷамилов. бо 3-4 зарбаи дигар аслан 3-4 зарбаи дар охир задаи Муҳаммад бештар ба дастпӯшҳои ҳарифаш, ба дифои ҳарифаш зада шуд. Инҷо боз диққат медиҳем ба ҷеб, ду ҷеб, як охирон ҷеби оли бисёр хуб иҷро шуд. боз ҳарду варзишгар дар маркази майдон. Асан як зарбаи мустақим ва як хук аз паҳлӯ иҷро кард. Асан хук аз паҳлӯ ва зарбаи мустақим бисёр обдор буд ва ҳарифро такон дод, яъне дар ҳолати нобур гузошт. боз аз самти паҳлӯ инҷо як усули гӯштин истифода шуд. бале, инҷо дувар ишора кард ки на, инҷо бокс аст, на гӯштӣ. ҳарду варзишгар гарзишҳои бисёр хуб доранд, чун ба пойҳои онҳо аҳамият медиҳем. дастони онҳо баробари пойҳо ҳаракат мекунанд. фаровардааст достони Шарифзода Ромизӣ. ҷеб ва зарбаи мустақим аз ҷониби Ромизӣ. бисёр дақиқ кор аст, зарбаҳояш дақиқ аст. ҳарду варзишгар тақрибан зарбаҳои пай дар пай зада истодаанд ва бештар Шарифзода Ромизӣ зарбаҳои аз паҳлӯ, хук ва свинг. як зарбаи мустақими дигар. боз як зарба ба тан аз паҳлӯ аз ҷониби Муҳаммад. дастон бари ҷеб, дар ҷавоби ҷеб як зарба, як суламал зарбаи мустақим барӯ зад. Ромизӣ аз вилояти Суғд пирвани сурх дошта. инҷо Асан зарбаҳои пай дар пайи Муҳаммад яъне ба тани ҳарифаш бо як аперкоти зебо анҷомид. Асан инҷо раунди аввал ба анҷом расид ва интизори раунди дуюм мешавем, чун дар раунди якум фикр мекунам инҷо ҳарду варзишгар бештар фаъол буданд ва зарбаҳояшон низ дақиқ буданд. инҷо назар мекунем бидинед аз паҳлӯ Ромизӣ, яъне пирвани сурх дошта, чӣ гуна як свинги бисёр зеборо иҷро кард. инҷо боз ҷавобан, боз бинед хук свинг, боз як хуки дигар аз паҳлӯ аз масофаи наздик, яъне бештар варзишгарон
варзишгаре ки масофаро хуб нигоҳ медорад, аз масофаи дур, яъне хуки дур истифода мебарад, аз паҳлӯ, яъне аз бар. интизори раунди дуюм мешавем ва рефери марказӣ ҳарду варзишгарро ба марказ даъват мекунад. инҷо кафтугӣ ба ифтори ҳарду варзишгарон буд. раунди дуюм. зарбаи мустақим ва як хук аз паҳлӯ. муҳаммад ҷамилов аз шаҳри душанбе пирёни кабуд доштааст. ҳарифаш ромизи шарифзода аз вилояти суғд пирёни сурх дошта. инҷо ҳолати клинч, яъне дар ҳолати клинч ду зарба ба бадан ва асо як аперкот бо дасти рост ва хук аст. инҷо зарбаҳои пайдарпай муҳаммад бештар ба дастпӯшо ва дифои ҳарифаш зада шуд. инҷо боз фикр мекунам шарифзода ромизӣ бештар аз самти дигар гӯштин ба гӯштинам нест ва ин нами варзишам машғул шудааст, чун бештар инҷо усули гӯштин истифода мебарад дар раунди якум ва дуюм гоҳ-гоҳи. ду зарбаи дигар асан аз паҳлӯ свинг, хук, аперкот. ромизӣ кӯшиш кардааст. инҷо зарбаи обдорӣ мустақим ба рӯи бо дасти рост. фикр мекунам инҷо ҳолати накдаун низ ҳаст. аммо инҷо довар хулосаи довар аст. агар ҳамин хел такрор ёфтан гирад, идома ёфтан гирад, шояд ба накдаун фиристад ҳарифашу ромизӣ. инҷо як бале албатта натиҷае мегуфтааст, чун ҷамилов муҳаммад дар вақтҳои охир, яъне дар равнди дуюм аллакай дастҳояш бештар ба поён фароварда шуда буд. аз ҳамин хотир дифоаш сусттар буд ва ҳарифаш шарифзода ромизӣ тавонист аз ин фурсат истифода барад ва зарбаҳои пайдарпай худ свинг ва аперкот ва як зарбаи мустақим иҷро кард то бале мутаассифона бинандагони азиз, инҷо идомаи ин рақобатро мо тамошо карда наметавонем, чун духтур, яъне мураббии варзишгар ҷамилов муҳаммад пирёни кабуд дошта аллакай нагузошт то рақобат идома ёбад, чун ба хотири саломатӣ, ҳифзи саломатӣ ин варзишгар саломатӣ муҳимтар аст. албатта мусобиқаи дасткаш шудани ҳариф ғолибият насиби камар, яъне пирӯҳани сурх дошта шарифзода ромизӣ аз вилояти суғд гардид. асан мехонем акнун баъд аз ин қуввозмоӣ, яъне рақобат, ҷаборов мубориз аз шаҳри душанбе ва ғайбуллоев некрӯз аз шаҳри бухтар ба майдон ворид мешаванд. баъд аз як рақобати дигар мо рақобати размгари таҳмтани тоҷик, баҳодури тоҷик, усмонов баҳодур аз шаҳри душанбе ва давлата саддам аз шаҳри душанбе, инам интизор мешавем, чун мо таъкид карда будем ин мусобиқоти кушоди ҷумҳуравиёт ба бокс байни калонсолон аст, ки яъне миёни мардон ва бонувон гузаронида шуда истодааст. аз ин хотир инҷо ана ҳамун ситораҳои варзиши бокси кишвари мо аз қабили баҳодур усмонов, шоира зулқарнаева, меҷгона самадова, ниматуллоев шаҳбоз, музаффарзода мериноз, ҳусимова сумайя, назарова руафзо, ҳамин варзишгарон имрӯз, яъне фарду ва пас аз фарду рақобат хоҳанд кард ва мо шоҳиди як рақобати бисёр дидани зебо хоҳем гашт. мунтазир бошед. Азимов Носир, боковой судья, Умаров Мехроч, Абдуллоев Хуршед, Мирзоджонов Оятулло. И в красный угол ринга приглашается боец из Душанбе Ҷаборов Муборис.
бармегардем дагони азиз ҷабборов мубориз пироҳани сурх аз шаҳри душанбе аллакай ба майдон ворид хайбуллоев никус шаҳри бухтар пироҳани сурх дошта интизор мешавад. акнун тамошобини арҷманд ҷабборов мубориз пироҳани сурх дошта аллакай дар майдон аст аз шаҳри душанбе ва ғайбуллоев некрӯз анамин варзишгар пироҳани кабуд дошта шаҳри бухтар рефери марказӣ ҳарду варзишгарро усул ва қоидаҳои тартиботи дохилии рақобатро мефаҳмонад ва юдовар мешавад то варзишгарро ногоҳ бошанд ва пасон рақобат шурӯъ мегардад. раунди аввал ғайбуллоев некрӯз қаду қомат каме аз ҳарифаш баландтар аст, яъне манзури ман анамин варзишгари пироҳани кабуд дошта дастонаш низ дарозтар аст. бинед бештар ҷеб аз масофа бештар идора мекунад ҳарифашро ва инҷо каме ба саросима гиров медиҳад ҷабборов мубориз ва довар ҳатман бале албатта бояд ёвар шавад. ҷеб хуб бисёр некрӯз масофаро хуб нигоҳ медорад, пойҳояш низ масофаи байни ҳарду пойҳо пой чап ва рост низ осон инҷо як апперкоти бисёр вли аз самти поён ҳам хук ва ҳам апперкот некрӯз зарба зад. инҷо бинед мубориз бошад мавқеи дифоъро гирифтааст ва яъне ба истилоҳ ёрш ин дифоъи тӯлонӣ аст ки бештар на он қадар имкон фароҳам меояд ки ту аз ин дифоъ бароӣ ё фирор кунӣ, аммо ҳариф мисли некрӯз вақте ту ин гуна ҳариф дорӣ бисёр душвор аст. акнун ҳоло рақобаташон баробар гашт, чун мубориз низ фаъолтар гардид, аммо некрӯз рақиби худро дар кунҷи ринг бештар яъне нигоҳ медорад анамин гуна ва боз бинед як зарбаи мустақим ба ҷигар ба тан бо дасти чап бинед чӣ гуна нигоҳ медорад, яъне фирифта месозад ҳарифро ва баъдан бо дасти рост як зарбаи мустақим ва ба тану ба рӯи апперкот. бинед боз апперкот ва ба тан боз боро накдаун. бинандагони арҷманд бисёр олӣ на балки некрӯз, балки тамоми варзишгарони ҷумҳурӣ аз ин риштаи варзиш яъне бокс бисёр хуб рақобат карда истоданд, чун бо як шукӯҳу шаҳомати бисёр олӣ ин мусобиқот гузашта истодааст. мо низ метавонем албатта боз мутаассифона ҷабборов мубориз варзишгари пироҳани сурх дошта натавонист яъне рақобатро идома бидиҳад, чун раунди аввал буд. дар раунди аввал ҳарифаш ғайбуллоев некрӯз тавонист дучори шикаст диҳад ҷабборов муборизро анамин нафарро. мураббияш бале дид, духтур низ диданд ва иҷозаи
идома додани рақобатро набуданд ва бо сабаби даст кашидани ҳариф ғолибият насиби камарбанди кабуд ғайбуллоев некрӯз аз шаҳри бохтар пирани кабуд дошта. аҳсан, офарин. боз дар ҷараёни рақобат низ хоса эҳтироми якдигарро доштан бисёр ин хосият силон аст. ҳамин лаҳзае ки бинед ду маротиба ва як зарбаи мустақим. ҳоло ҳозир шумо мебинед баъд аз ду аперкот як зарбаи мустақим барояш зад. анамин зарба ин ҳолатро дигар нагузошт, яъне рақобатро нагузошт ки идома биёбад. Умаров Мероҷ. Боковой судья Азимов. рефери марказӣ Умаров Мероҷ аллакай дар маркази майдон аст. Умаров Мероҷ рефери марказӣ интизори варзишгарон. В красный угол приглашается боец с города Душанбе. Усмонов. албатта Усмонов Баҳодур, бинандагони арҷманд мунтазир бошед бо садои мусиқӣ мутантан. албатта Усмонов Баҳодур рақибашро интизор мешавад. албатта Садам Давлатов аз шаҳри Душанбе рақиби Баҳодур Усмонов ба майдон ворид мегардад. интизорем. Садам Давлатов акнун ба майдон, яъне бар ин ворид гашт ва интизори ин
рақобати бисёр ҷолиб ва диданӣ мегардем, чун Баҳодур Усмонов, Баҳодури тоҷик, таҳмтани тоҷик, шуҷоатманди тоҷик дар майдон аст дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ ба бокс миёни калонсолон дар шаҳри Душанбеи азизамон, зебоямон интизор мешавем. раунди аввал Баҳодур Усмонов пироҳани сурх дошта ва Давлатов Саддам пироҳани кабуд дошта. Интизор мешавем. ҷеб бештар як усули писандидаи Баҳодур ин аз масофа хуб нигоҳ доштани ҳариф аст. инҷоро кам-кам иҷозат медиҳад ҳарифро то ба инҷо хук аст паҳлӯ иҷро кард. Баҳодур қаду қоматаш аз ҳарифаш бартарӣ дорад, яъне баландтар аст. ҳарифаш бошад аз ҷебҳои Баҳодур фирор мекунад. бале Баҳодур аллакай инҷо Баҳодур ҷавобан зарба барои худ сар дод. свинг аст паҳлӯ. офарин, аҳсан Саддам. чун Баҳодур борҳо миллатро, кишварро, яъне парчами ватанро парафшон кардааст. нифози миллатро баланд бардоштааст дар расаи байналмилалӣ ва ҳамакрон дар мусобиқоти ҷумҳуриявӣ иштирок мекунад. Баҳодур Усмонов бисёрин як таҷрибаи бозхуб аст. инҷо як зарба аз ҷониби Саддам аз паҳлӯ, аммо ба дастпӯши Баҳодур афтод. Баҳодур яъне дар масофаи наздик нигоҳ медорад ҳарифро дар кунҷ. чолок аст ҳарифи Баҳодур Саддам. Давлатов Баҳодур низ эҳтиёткор аст. раунди аввалро хуб санҷиш мегузаронад. ҳасан як перкот буд асирост ва хук аз паҳлӯ иҷро кард. зарба зад ва ана ҳамин оҳиста оҳиста пешсафи Баҳодурро инъикос менамояд. боз ҷеб хуб фирор мекунад аз свинги ҳариф Баҳодур. боз инҷо мусобиқоти ҷумҳуриявӣ аст. инҷо ҳамаи варзишгарон яъне омодагӣ ҷиддӣ дидаанд. яке аз якдигар фарқ намекунад. инҷо маълум аст набар кафкуби ӯ ба ходи ҳарду варзишгар аст. инҷо Баҳодур аз канори ринг ҳарифашро зарбаҳои пай дар пай мезанад. боз нигоҳ медорад. мавқеи пешсафиро ишғол кардааст. ҳарифаш бошад мавқеи дифоъро. ҳолати ёрш аст, дифои тӯлонӣ ва аз ана ҳамин як аперкоти олӣ аз ҷониби Баҳодур ва боз хук аст паҳлӯ. гардишоаш бисёр зебой аст Баҳодурро. довар ишора мекунад ба ин варзишгари пироҳани кабуд дошта Саддам ки қоматро каме бардорад, сарро низ бардорад. нишеби тӯлонӣ бештар ин аз рӯи қоида нест. раунди аввал ба анҷом расид. интизори раунди дуюм мешавем, чун дар раунди аввал Баҳодур Усмонов тавонист мавқеи пешсафиро аз даст надиҳад ва ҳарифро танҳо дар канори кунҷҳо нигоҳ дорад ва ин боис гашт то зарбаҳои бисёр пайдарпайро бизанад барои ҳариф. кафкуби худи Баҳодур курсии нишастро бардошта ба дигар самт гузошт. ҳамин ҳолатҳои навори такрорӣ аст ки Баҳодур зарбаҳояшро ба ҳариф зад. акнун интизори раунди дуюм мешавем. ҳарду варзишгар омода ҳастанд. дар раунди дуюм шурӯъ мешавад. боз Баҳодур оҳиста оҳиста ба самти пеш мавқеи пешсафиро ишғол мекунад, чун ҳарифро дар канори ринг нигоҳ дорад. инҷо ҷеб боз ҷеб барӯ ҷеб бинед ҷеб иҷро мекунад ва фирифта месозад ҳарифро то як зарбаи мустақим буд асирост ҳамакун иҷро кард. зарба зад аперкот. бештар
меҳаросонад ҳарифро Баҳодур. Бинед бо дасти рост меҳаросонад ва бо дасти чап ишора карда бо дасти рост зарбаи мустақим мезанад. Инҷо ҳоло мо мебинем ин усули Баҳодурро. Баҳодур Усмонов пироҳани сурх дошта, Давлатов Садам пироҳани кабуд дошта. Дар рақобат ҳастанд ҳарду варзишгар. Ҷеб боз. Албатта бо сабаби бештар гурехтани ҳариф, фирор кардани ҳариф ва аз рақобат фирор кардану кам ҷуръат доштан ва сабаби асосӣ даст кашидан пирӯзӣ насиби Баҳодур Усмонов. Баҳодури тоҷик. Явное преимущество. Победу одержал. Красный угол. Албатта Усмонов. Усмонов Баҳодур. Баҳодур. Шаҳри Душанбе. Размгари тоҷик. Қаҳрамони тоҷик аз риштаи бокс пирӯз мегардад. Аҳсан. Оли. Рефери на ринге. Марат Асаидов, Хабиб. Абид Марат Асаидов, рефери марказии дидори навбатӣ аст ва варзишгарон ба ринг ворид мегарданд. Красный угол ринга приглашается Аз кунҷи сурх Акимов Ёқубҷон. Акимов Ёқубҷон аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб ба майдон ворид мегардад. Мутаваҷҷеҳ мешавем. Акимов Ёқубҷон аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб Азимов Расул. ва Азимов Расул аз шаҳри Душанбе пироҳани кабуд дошта акнун бале ба майдон ба ринг наздик мешавад. интизор мешавем. Ана ҳамин варзишгар Азимов Расул аз шаҳри Душанбе. Safar,
Азимов Расул. Акрун варшгарун ба рингу урид гаштанд. Рахобатро интизор мешавем раунди аввалро. Ҳакимов Йохобҷон пирони сурх доштааст аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб ва Азимов Расул аз шаҳри Душанбе. Рефери маркази варшгаронро ба маркази майдон наздик мекунад ва рақобатро шурӯъ мекунанд. Тартибот ва усулҳои қоида усулҳои дохили рақобатро ёдовар мешавад. Рефери маркази раунди аввал. Ҳарду варшгар аз маркази майдон шурӯъ карданд ва бо омадани бо ҳаракату бо ҷасорату матонат Азимов Расул хуб ҷиддӣ ба майдон ворид гашт. Осон инҷо як зарбаи озод ҷеб аз бо дасти чап. Осон инҷо як зарбаи дигар аз зулми Ҳакимов Йоқубҷон ба тан ба ҷигар ба як зарбаи мустақим дигар бо дасти рост Йоқубҷон. хук ва зарбаи мустақим аз ҷониби Расул пирони кабу дошта иҷро гардид. бинед чӣ гуна зарбаи бисёр босуръат дорад, суръати тез дорад зарбааш аз самти паҳлӯ, яъне хук манзури ман варзишгари пирони кабу дошта Расул аст. инҷо боз бинед як хуки дигар иҷро кард, боз хук. инҷо фикр мекунам довар бояд шояд нокдаун ҳисоб мекард, аммо инҷо бинед рақобат идома дорад, чун бисёр зарбаобдор буд. боз як хук аз паҳлӯ иҷро кард, осон Расул ду зарбаи дигар, инҷо бинед нокдаун. албатта бинед пештар агар довар нокдаунро ҳисоб мекард шумирида мешуд, аммо довар худ қазоват мекунад, худ рефери марказӣ аст, худ мебинад. бисёр олӣ. дар охири кор нокдаун ҳисобида шуд ва Азимов Расул пирони кабуд дошта. ин варзишгар тавонист бинед бо гардишҳои зебо аз паҳлӯи чап гардиш карда бо дасти чап хук иҷро мекунад ва баъдан зарбаи мустақим, боз як хук дигар ки ҳарифро дар ҳолати ногвор мегузорад. боз бинед боз зарбаи мустақим ва хук аз паҳлӯ, хук аз паҳлӯ, боз зарбаи мустақим. Йоқубҷон пирони сур дошта каме худро ноинҷо ҳис мекунад, хаста, сараш каме тоб хӯрда истодааст Йоқубҷонро, чун зарбаҳои мустаҳками Расул. боз як зарбаи мустақими дигар, инҷо боз такон дод ҳарифро. ҳолати клинч ва зуд аз ҳолати клинч баромад Расул. офарин. раунди аввал раунди бисёр ҷаззоб буд, диданӣ буд. каме таваққуф мекунанд, аз мураббиён машварат мепурсанд, яъне маслиҳат. албатта инҷо мо ҳозиран ҳамон лаҳзаҳоро хоҳем дид. хук аз паҳлӯ, зарбаи мустақим ва хук, боз бинед. бале, бозан ҳамин зарба аз паҳлӯ, хук аз масофаи дур ду маротиба ва баъдан зуд нокдаун ҳисобида шуд. як зарбаи мустақими дигар буд дасти чап, кросс низ истифода бурдин, боз дада дасти мустақим. интизор мешавем раунди дуюмро. бинед бисёр ҷолиб гашт.
рахобат. боз он ҳамон зарбаҳое ки дар равнди якум хук зарбаи мустақим кросс иҷро мекард. Расул аз паҳлу боз як зарбаи хук аз масофаи дур иҷро кард. Расул Азимов пирони кабуд дошта аст. Ин варзишгар қаду қоматаш паст аст. қаду қоматаш пасттар аст. бинед бар зами ҳамаи ин нигоҳ накарда боз ду хуки дигар аз паҳлу. аҳсан дар ҳолати доштан яъне қапидан бинед як зарба зад, аммо ин номувофиқ аст. зарбаи мустақим 1-2-3 мустақим чап. ҳарду варзишгар каме хаста гаштанд, аммо ин ҳолат ҷаззоб аст, диданӣ аст ва варзишгаронро хаста намекунад, чун рақобат тез, ҷараёни рақобат тез аст, бо суръат аст. ҳарду варзишгар фаъол ҳастанд, аммо Ёқубҷон худ бо зарбаҳои Расул ки Расул Азимов якчанд маротиба Ёқубҷонро дар ҳолати ногувор гузошт, ҳатто нокаут низ метавонист кунад. инҷо як зарбаи дигар аст аз паҳлу свинг. боз акнун зарбаҳои ҳарду варзишгар пай дар пай ҳамзамон рух дод. боз нокдаун дуюм маротиба дар равнди дуюм, равнди якум як нокдаун ва равнди дуюм нокдаун довар ҳисоб мекунад. 1 2 3 4 5 6 7 8. албатта бояд дастонашро каме бардорад, омода шавад. албатта Асан Азимов Расул пирони кабуд дошта. боз 2-3 як зарбаи мустақими дигар барои Ёқубҷон зад. Ёқубҷон гарчанде ки мавқеи пешсафиро ишғол кардааст, бинед пайваста рақами 1 ҳисоб мешавад, аммо аз ҳамин мавқеи пешсафӣ бештар зарбаҳоро ба худ барои худ сар медиҳад, роҳ медиҳад. ҳарифаш қоматаш паст аст. мутаассифона Ёқубҷон дар ин набард осон як зарбаи мустақими дигар аз ҷониби Азимов Расул. боз чаро ин усулҳои Расулро Ёқубҷон дарк намекунад? чаро ҳис намекунад ки боз ана ҳамун зарбаҳо зада мешаванд, ӯ зуд дифоъ кунад? на, инҷо муҳофизатгари дандонҳо ба замин афтид ба истилоҳ капа. боз нокдаун 4 5 6 7 8 9. бале, албатта сеюм маротиба нокдаун ва нокаути техникӣ. аҳсан Азимов Расул пирони кабуд дошта аз шаҳри Душанбе 3 маротиба нокдаун кард ва бо нокаути техникӣ пирӯз гашт. ин мураббии Азимов Расул аст. гуфтам, яъне пеш аз даромадан ба майдон чӣ гуна ҷиддӣ ворид гашт, бо як ҳиссиёти миллӣ, чун мусиқии ватандӯстона, дӯст доштани пост доштани арзишҳои миллӣ замзама шуд. аз ҳамин хотир бештар хуб ҳис Азимов Расул. Азимов Расул ғолиб омад. офарин. аҳсан ба мураббиин ва ба варзишгар. бинед анамин хук 2 маротиба. боз хук аз паҳлу аз масофаи дур. нобаста аз қомати паст доштанаш назар ба ҳариф тавонист Расул ҳарифашро дучори бохт намуд. Лашкаров Кубин, боковой судья Абдуллоев
Акмалджон. Рефери Султонов. Лашкаров Комил. Рефери Абдуманов. марказия, недоволен марказия аст. Ако мегон азиз, вазни 65 килограмм Фотима ёфт ва вазни 67 килограмм. Дар ин вазн, яъне вазни 67 килограмм бозигарон ба майдон мебаранд. интизор мешавем. Ваҳобов Абдуғафор аз вилояти Сурх пироҳани сурх дошта вазни 67 килограмм. Замонзода Искандар. Замонзода Искандар аз шаҳру Ноётоби Ҷумҳурӣ. Ироника будошта ҳамин варзишгар доиста ба майдон ворид мегардад ва рақобати аввал дар вазни 67 килограмм оғоз меомади анҷуман акнун Ваҳобов Абдуғафор аз вилояти Сурх ҳамин варзишгар ворид гардид. ҳамзамон Замонзода Искандар Афаш низ дар майдон аст. ҳар ду варзишгар рақобатро шурӯъ мекунад. раунди аввал аст. ҳар ду варзишгар аз маркази майдон шурӯъ кардан рақобатро. ҷеб ва як зарба ба тан, яъне ба бадани ҳариф зад. Ваҳобов Абдуғафор ҳарду бо таҳаммул бесаросимагӣ рақобатро шурӯъ кардан аз раунди аввал. зарбояшон пай дар пай низ ҳаст. ҳамзамон зарба мезананд. каме камтар
қомати Ваҳоб Абдуғаффор аз ҳарифаш баландтар аст. Дастонашон ҳарифи баробар аст. инҷо ҷавобан Ваҳоб Абдуғаффор пирони сурдошани варзишгар аз палу свинг иҷро кард. Бадовар рақобатро манъ кард ба хотири муҳофизатчии дандонҳо ба замин афтид ва рақобат давом меёбад. инҷо як зарбаи мустақим аз ҷониби боз як бо дасти чап иҷро кард, зарба зад Замонзода Искандар ду-се зарба аз ҷониби Искандар. як хук аз паҳлӯ иҷро кард боз Искандар. ду-се зарбаи дигар. як-ду. як зарбаи озод чап бо дасти чап ҷеб. як зарба бодан. ҳарду варзишгар осон инҷо Искандар аз паҳлӯ хук иҷро кард. боз бинед як нишеб мекунад ва як зарбаи дигар аз паҳлӯ мезанад. свинг аз масофаи дур Искандар иҷро кард. Искандар моро як варзишгаре ки байни Азимов Расул хуб рақобат карда буд, ӯро ба ёд меорад, чун мисли ҳамин чӣ гуна ки Искандар зарбаҳо свинг аз паҳлӯ аз масофаи дур иҷро мекунад, аз хук аз бар свинг ва зарбаи мустақим Азимов Расулро ба ёд меорад, чун се нокдаун карда буд ҳарифашро ва билохира бо нокаути техникӣ ғолибият ба даст овард. ва Искандар низан ҳамин варзишгари пирони ки дошта низан ҳамун усулро дорад, яъне бештар хук, свинг ва зарбаи мустақим иҷро мекунад. бинед ана ҳамин зарбаи бисёр сахт ва нишонрасию боист гашт ки бартари кулиро ба даст биёрад. бинед ҳатто мураббиаш ҳамун ҳолатро пешкаш мегардонад. аперкот дар охир аперкот ҷеб свинг аз паҳлӯ аз масофаи дур ва як аперкот аз самти поён. саду дода шуд. раунди дуюм оғоз гардид. Ваҳоб Абдуғаффор пироҳани сор дошта ва Замонзода Искандар пироҳани кабуд дошта. Искандаре ки боз новобаста аз қомати пасташ бидед чӣ гуна мавқеъ гирифтааст ва чӣ гуна рақобат мекунад. Абдуғаффор пироҳани сор доштани варзишгар бинед боз аз паҳлӯ хук боз аз паҳлӯ. Абдуғаффор ба ҳаяҷон дода шудааст. саросима рақобат мекунад. албатта довар ба ӯ мегӯяд саросима нашав мураббиаш ба ӯ мегӯяд, аммо Абдуғаффор ин варзишгари пирони сор дошта албатта саросима намешаваду дар ростои дар баробари ҳамин Замонзода Искандар ин варзишгар истодагарӣ карда наметавонад. вақте ҳариф устувор аст, инҷо огоҳӣ ба Искандар дода шуд барои суҳбат кардан. ҳолати клинч аст ҳарду варзишгар, ҳолати часпиш, яъне бояд дур бошанд. ҷеб зарбаи мустақим ва як хуки дигар намерасид, аммо боз бинед боз як хук аз паҳлӯ аз ҷониби Искандар. бисёр фаъол аст, чолок аст, ғайюр аст. Искандар аз қомати пасти худ истифода мебарад, аз масофаи наздик, яъне ба ҳариф наздик мешавад ва аз ҳолати наздик будан зарба мезанад.
боз бинак ҷеб бо дасти чап иҷро кард. Ин ҳолати кросс низ аст. як зарбаи мустақими дигар аз паҳлӯ свинг иҷро кард Искандар. Абдуғаффор Ваҳобов варзишгари пирони сух дошта аксуламал иҷро намекунад. бинед шояд каме ҳарос тарс ваҳм ӯро фаро гирифтааст. аз ҳамин хотир ҳатто бинед мавқеи пешсафиро ишғол кардааст Абдуғаффор варзишгари пирони сух дошта. аммо чӣ суд ки ҳарифаш устувор аст Искандар. як камбудӣ дорад Искандар, бештар бинед зарба мезанаду худро мепартояд тарафи ҳарифаш. Бо сар нишеб мешавад. инро ба фикрам довар низ рефери марказӣ низ аллакай дидед боз ана дидед амакнун ишора кард довари марказӣ. инҷо як зарбаи мустақим ва хук аз паҳлӯ иҷро кард. як зарбаи дигар свинг аз паҳлӯ бо дасти рост. ду зарбаи дигар. Абдуғаффор фаол гашт аз масофаи муайян, яъне мавқеи пешсафӣ ду зарбаи мустақим иҷро кард ва ҳарифро бинед Искандарро боз дар канор гузошт. як зарбаи дигар. аҳсан аз бадан ба ҷигар ба тани ҳариф зарба зад Искандар бо дасти чап. ин амалро аввалин маротиба дар раунди дуюм ин зарбаро иҷро кард Искандар. дар раунди якум фаол бештар, яъне бартариро Искандар ба даст оварда дар раунди дуюм низ ва дар охири раунди дуюм Абдуғаффор варзишгари пирони сух дошта бештар фаол гашт ва аз қаду қомати баланд дастони дарози худ истифода бурд. амакнун бедор гашт, яъне фаол гашт. ана ҳамин зарбаи Искандар аз паҳлӯ хук аз масофаи дур. бинед чӣ гуна анҷомид. зарба зада шуд боз ба дасти рост. бештари зарбаи Абдуғаффор ба дастпӯши варзишгар меафтад. тавсияи доворонро гирифтанд варзишгарон барои рақобат кардан ва раунди сеюм оғоз мегардад. раунди сеюм Ваҳобов Искандар, Ваҳобов Абдуғаффор пирони сух доштааст аз вилояти Суғд ва Замонзода Искандар аз шаҳру ноётуби ҷумҳурӣ пирони кабул дошта. аз маркази майдон варзишгарон шурӯъ мекунанд. раунди сеюм. як зарбаи мустақим аз ҷониби Абдуғаффор ва ба болои сари рақиб зад. ҳар ду варзишгар дастонашон каме ба поён фароварда шудааст. инҷо Абдуғаффор асан инҷо тавонист як зарба хук аз паҳлӯ бизанад. ду зарбаи дигар ва як зарбаи охирини Абдуғаффор хук буд, аммо ба дастпӯш ба дифои ҳариф зада шуд. Абдуғаффор кӯшиш мекунад бештар, яъне паҳлӯи, яъне бадани рости инҷо ҷигар қарор дорад, онҷо бештар зарба бизанад. аслан одатан варзишгарони ҳирфаии ин риштаи варзиш, яъне бокс, бештар бо як зарбаи сахт бо дасти чап ба анамун паҳлӯи бадан ҷигар қарор дошта зарба мезананд, то ки дигар ҳарифаш рақобатро идома дода натавонад. инҷо мо низ чанд маротиба дучори ин ҳолат шудем. як зарбаи дигар аз самти поён рекорд иҷро кард Абдуғаффор. ҷеб зарбаи рост озод бо дасти чап. ҷеб Абдуғаффор ҳарифро бо ҷеб омода месозад барои зарба задан. боз бо дасти рост ҳолати клинч аст.
ҳар ду варзишгар инҷо на инҷо Искандар бинед дар раунди сеюм Искандар фаъолияташро аз даст дод. Боз довар ишора мекунад ки нишеб нашавад, бо сар хам шудан иҷозат нест. Искандар фаъолияташро аз даст дод ва мавқеи дифоъро ишғол кардааст. Абдуғаффор фаъол гаштааст. яъне Абдуғаффор бинед бо қомати баланд бо дастони дароз дар раунди сеюм кӯшиш мекунад ки пай дар пай зарба бизанад ва бартариро ба даст биёрад. Аммо Расул инҷо ҳолати клинчро, Искандар инҷо ҳолати клинчро, инҷо як зарбаи бисёр шадид ва сахт аз наздикӣ рӯи Абдуғаффор гузашт. Аммо садои донг зада шуд. Садои донг зада шуд. Раунди сеюм ба анҷом расид. интизори хулосабарори доварон мешавем. Доварори кунҷӣ то бидонем ки ки дар ин рақобат пирӯз гашт. Аммо инҷо метавон гуфт ки яъне каме бартариро Искандар яъне Замонзода ба даст овардааст. ана ҳамин варзишгар. боз мебинем чӣ гуна доварон хулоса бароварданд ва ки пирӯз гаштааст. шоҳид хоҳем шуд. Единогласным решением судей победу одержал красный угол Ваумов Абдуғаффор. албатта инҷо пирӯзӣ яқинан бо Ваҳобов Абдуғаффор ба даст овард аз вилояти Суғд. Аммо ҳарифаш Замонзода Искандар низ бартарӣ дошт. чун бинед гуфтем дар раунди сеюм Абдуғаффор фаъол гашт. шояд раунди дуюм ва сеюмро дар раунди дуюм ва сеюм пирӯз гашта буд Абдуғаффор. аз ҳамин хотир пирӯзиро ба даст овард. як аперкоти дигар иҷро кард ва пирӯзиро ба даст овард. Аммо Замонзода Искандар ҳамин варзишгари пирони кабудоша низ бисёр устувор буд, фаъол буд. Юсупов Абдумуталиб аз вилояти Суғд ин варзишгари лақаб омода. Интизори рақиби
Юсупов Абдумуталиб, Г'уломов Фазали аз шаҳри Душанбе мешаванд. Дар вазни 67 килограмм акнун варзишгарон ба майдон ворид шуданд. Юсупов Абдумуталим аз вилояти Суғд пирвани сурх дошта ва Г'уломов Файзали аз шаҳри Душанбе пирвани кабуд дошта. Ҳар ду варзишгар акнун дар маркази майдон қарор доранд ва дувори маркази рефери боно тартиботи қоидаҳои дохили рӯйдовар мешавад то варзишгарон огоҳ бошанд. Раунди аввал. ҳар ду варзишгар аз маркази майдон шурӯъ карданд ва масофаи муайянро нигоҳ медоранд. дигарро меомӯзанд. инҷо 2-3 зарбаи пайдарпай. аҳсан ҷо як зарба. зуд онҳо барои якдигар зарба мезананд. яъне ба якдигар. аммо зарбаҳояшон муаллақ ҳастанд. ба нишон намерасад. Абдумуталиб бирёни сур дошта. бинед яъсан як свинг аз паҳлу барои Арифзад аз паҳлу аз бар. як зарбаи дигар бо дасти чап. ҳолати клинч аст. Файзали қоматаш андаки пасттар аст аз ҳариф. пирвани кабуд доштаро ман дар назар дорам. Абдумуталиб инҷо як зарба, ду зарба ба ҳариф зад ва ҷавобан Файзали аксуламон зарба барои ҳариф зад. гардиши бисёр, яъне зебо кард Абдумуталиб аз зарбаи мустақими ҳариф. Саниҷо як зарбаи мустақим ба бадан ва бо дасти рост Абдумуталиб ҷавобан барои ҳариф зад. инҷо роҳ мекобад, мавқеъ меҷӯяд. Абдумуталиб шояд як ҳолати муайян ба ӯ дучор ояд ва ҳарифро зарба борон кунад. хоб сониҳо ба шумор боқӣ мондаанд дар раунди якум ва ҳолати клинч аст ҳар ду варзишгар. як зарба аз паҳлу ва тамом. раунди аввал ба анҷом расид. хуб, дар раунди якум фикр мекунам инҷо ягон рӯйдоди ҳолати ки дидани бошад ва зарбаҳои амиқу дақиқ зада бошанд набуд.
ва бо як ду се зарбае ки бинед ба дифоъ якдигар заданд, яъне ба дастпӯшҳои якдигар ҳамонҳо буданд халос. Чун омода мешаванд барои рақобати навбатӣ дар раунди дуюм. Шояд мо дар раунди дуюм ва сеюм анамон лаҳзаҳои ҷолибро бинем аз ҷониби ин ду варзишгар. Абдумуталиб фаул аст. Файзали Ҳасан бинед дар раунди дуюм аллакай ду зарбаи мустақим ва як зарба аз Паулу свинг иҷро гардид. Сада шуд. Ин чашм раст буд. Абдумуталиб кӯшиш мекунад ҷавобан зарба бизанад, аммо Файзали бисёр фаул аст. чолокона зуд ғайурона зарба зад ва дувар ишора мекунад ба Абдумуталиб ки бале бо сарди шеб шудан қатъиян ман аст ва худро нигоҳ дор. як зарбаи дигар аз Паулу ҷеб бо дасти чап ва Файзали дар ҳолати дифоъ қарор дорад. Ҳасан бинед инҷо бештар варзишгароне ки қомати паст доранд ва мавқеи дифоъро ишғол кардаанд ва бештар аз масофаи наздик хуб фаъолият мекунанд. ва одатан аз чӣ бошад ки варзишгарони қоматбаланд бо дастони дароз дошта наметавонанд яъне фаъолиро ба даст биёранд, яъне зарба бизананд. манзури ман аз варзишгарони қоматпаст аст ки хуб рақобат мекунанд. ҳолати клинч аст часпиш. як аперкоти зебо аз масофаи дур Абдумуталиб иҷро кард, яъне ба рӯи ҳариф зад, аммо ба ишон нарасид. инҷо ҳар ду варзишгар аз маркази майдон рақобат мекунанд. инҷо як аперкоти дигар иҷро кард Абдумуталиб, аммо ба нишон нарасид. дар ҳамон аперкотҳои Абдумуталиб агар ба нишон мерасиданд, чун шояд Файзали ба нокдаун меафтед, аммо дастони Абдумуталиб дарозтар астанд назар ба Файзали, дастони Файзали. ҳолати клинч. баъд аз ҳолати клинч як зарба аз паҳлӯ свинг иҷро кард Файзали. Асан довар ишора мекунад ба ҳар ду варзишгар ки бале фаъолтар бошанд ва худро хуб нигоҳ доранд. инҷо сониҳои ба шумор боқӣ монд дар раунди дуюм. акнун инҷо Файзали Ҳасан як зарбаи мустақим иҷро кард. Абдумуталиб бештар бояд фаъол бошад, аммо дастонаш ба пӯя фарварда шудааст. чаро ва мо дар раунди сеюм ҷавобро хоҳем фаҳмид ва дид. раунди дуюм ба анҷом расид. дар ин раунди якум ба мо натиҷаи на он қадар хуб дод, яъне фаул набуданд дар раунди якум ҳар ду варзишгар. ва дар раунди дуюм аввалин шуда бартариро Файзали, яъне пирони кабул дошта ин варзишгар ба даст овард, чун ду хук ва аперкот зад. анамин бинед. яъне бартарии ҳар ду варзишгар дар раунди дуюм баробар аст. баробар. ва раунди сеюм тақдири дидорро ҳал мекунад ва варзишгарон акнун бо як ғайюрии чолокӣ рақобат хоҳанд кард. чаро инҷо муҳофизати дандонҳоро фаромӯш кард Файзали, аз ҳамин хотир бозгашт.
осон инҷо бинед Файзалӣ ду зарба аз гараи мустақим ва Аспару як свинг иҷро кард аз бар бо дасти рост. Акнун рақобат ҷаззоб хоҳад шуд, чун равди сеюм аст. Бартарӣ баробар аст. ҷеб ишора мекунад мураббии ин варзишгар. Ду зарба ва баъдан ва як зарбаи дигар аз поҳлӯ. Ҳолати клинч аст ва зарбаи мустақим буд аз чап. Намегузоранд ҳар ду варзишгар якдигарро. Зарбаҳояшон биштар дар ҳаво муаллақ ҳастанд. Яъне ба нишон ба ҳадаф намерасанд. Як зарба, як аперкот дигар иҷро кард Абдумуталиб, каме барои ҳариф зад. Бу дасти чап барои Файзалӣ ду зарба зад. Як ҷеб ва як зарбаи мустақим Абдумуталиб зад. Аз ҳисоби дастони дарозаш бинед нав ҳоло акнун фаол гашт. Акнун фаҳмид Абдумуталиб ки ӯ дастони дароз дорад ва қомати баланд дорад ва бояд зарба бизанад. Акнун ӯ фаҳмид. ин корро бояд дар равди якум ва дуюм мекард, чун Файзалӣ низ туҳфа нест. Бале, албатта инҷо чашми аз қош ва чашми чапи Файзалӣ хун ҷорӣ шуд. На, ин аз пешонии Абдумуталиб аст ки ҳар ду варзишгар осеб бардоштанд. Бинед, ҳар ду варзишгар. ҳар ду варзишгар осеб бардоштааст. Файзалӣ қош ва аз чашми чапи ӯ хун шарён аст ва Абдумуталиб бошад аз пешонияш. инҷо дар ҳолати клинч як ҳолат буд, шояд рӯ ба рӯ, яъне бо сар онҳо зарба задан аз ҳамин хотир. Агар хун маҷрӯи хун агар стана шавад, инҷо рақобат манъ карда мешавад, чун шарёни хун бояд манъ карда шавад. Агар беис ҳозир мо мебинем дар намуни ҳолатҳои такрорӣ аллакай хун ҳоло ҳам духтурон Абдумуталибро ташхис карда истоданд. Яъне муолиҷа карда истоданд, то баъд аз муолиҷаи Абдумуталиб навбат ба Файзалӣ расид, чун ҳар ду варзишгар яке аз пешонияш ва якеш аз самти, яъне паҳлӯи чапи рӯй, қош ва чашм хулосаи ҳам дувари марказӣ ва духтурро бояд шунид, чун агар иҷозаи баромад карданро надиҳанд, албатта инҷо иҷозаи давом додани рақобатро надоданд, бештар дар мадди аввал духтурҳо. албатта инҷо бале, дар равди ду раундро онҳо ба инобат мегиранд, доварони кунҷӣ ва марказӣ ду раундро ба инобат мегиранд ки ки пирӯз гаштааст ва ки бартариро ба даст овардааст. Чун равди сеюм ба хотири ҳифзи саломатӣ ҳар ду варзишгар манъ карда шуд. Албатта
По очкам присуждается албатта бо ҳисоби холҳо бартари кулиро ба даст овард пирвани кабуд дошта ғуломи файзалӣ аз шаҳри душанбе. аҳсан камеро афтода гашт абдумуталим аз вилояти сухт. ан ҳамин ҳолатҳои такрорро мебинем ҳозир. бинед файзалӣ чӣ гуна зарба мезанад. довар чанд маротиба абдумуталибро огоҳӣ дода буд ки бо сар нишеб шудан хам шудан мумкин нест, яъне қатъан ман аст, аммо вобаста аз чанд маротиба ин корро кард ва шояд аз ҳамин ҳисоб пешонӣ Абдуллоев Акмалжон. Боковые судьи. Султонов Абдуманов. Лашкаров Тумин. Мирзоҷонов Оятулло. ягони азиз интизори рақобати навбатӣ мегардем. интизор бошед. И в красную лоригу приглашается боец с города Кулябы. Назаров Амирҷон. акнун боз дар вазни 67 килограмм варзишгарон даъват карда мешавад. Назаров Амирҷон аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб бо пирани сор дошта ба майдон ҳозир мешавад. И в синий угол его соперник приглашается Аидов Силуш. аз кунҷи кабуд дар вазни 67 килограмм Ҳаитов Сиёлуш аз вилояти Суғд ба майдон ворид мегардад. интизори ин варзишгар мешавад.
варшгар акнун дар майдон ворид гаштанд. Вазни 67 кг ҳайтов сиёвуш низ ворид гашт. Аз гӯяти сухт пирёни кабуд дошта. Ҳарифаш бошад Назаров Амирҷон аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб. Дуори маркази бонҳо тартиботу қоидаҳои дохили рингро ёдовар мешавад. Раунди аввал ҳар ду варшгар аз маркази майдон шурӯъ мекунанд. Назаров Амирҷон ва Ҳаитов Сиёвуш. Назаров Амирҷон инҷо аз мавқеи рост рақобат мекунад. Ҳаитов Сиёвуш бошад аз мавқеи чап. Пӯи чап аз пеш аст. Амирҷон бошад пӯи росташ аз пеш аст. Инҷо мавқеъҳо муайян аст аллакай. Як зарба бо дасти рост. Ҳар ду варшгар фаъол ҳастанд. Ҳар ду варшгар мехоҳанд зуд мавқеи муайянро пеша кунанд ва мавқеи пешсафиро ба даст биёранд. Инҷо гоҳ Амирҷон ва гоҳ Сиёвуш бо навбат мавқеи худро иваз мекунанд. Амирҷон ҷеб ва кӯшиш мекунад бо дасти чап як зарбаи мустақим ва апперкот бинед ишора мекунад ҳамин гуна. Амирҷон мавқеи пешсафиро ишғол кардааст. Асан ҷо як ҷеб иҷро кард ва бо як гардиши зебо ҳолати клинч. Рақобат дома дорад бинандагони азиз. Акнун раунди аввал аст. Инҷо як свинг аз паҳлӯ. Амирҷон бо дасти рост хуб сахт ба рӯи ҳариф зад. Сиёвуш инҷо каме дар ҳолати ногувор аст. бинед нобаста аз ин ҳаракат мекунад, ҳамла мекунад, ҳарифро фишор меорад. аммо Амирҷон инҷо барои доварро бояд гӯш бидиҳад, чун хато аз ҷониби ӯ шудааст. ҷеб апперкот як зарбаи мустақим бо дасти чап ба рӯи ҳариф зад. ба бадан намегузорад. нет Амирҷон офарин. ҳамин гуна варзишгарони қоматбаланд ва дастҳои дароз дошта бояд аз масофаи муайян ҳарифро нигоҳ доранд. бинед чӣ гуна зарба мезанад. бо дасти рост ҷеб ишора мекунад ва як зарбаи мустақим. боз ду зарбаи дигар. Сиёвуш низ дар канор нест. Сиёвуш низ аз ин ҳолати дифоъ 4-5 зарба ба рӯи ҳариф зад. инҷо раунд ба анҷом расид ва варзишгарон акнун омода мегиранд ҳолати омодабошии онҳо. маслиҳат мепурсанд аз мураббиён. ва ҳамин ҳолати такрорро мо боз мебинем. бинед апперкот ва свинг аз паҳлӯ. Амирҷон бисёр олӣ иҷро кард. мисоли зиндаи ин рақобат ки нафарони қоматбаланд ва дасти дароз дошта чӣ гуна бояд фишор биоваранд ва мавқеи муайянро ишғол кунанд. ин мисоли зинда аст ки дигар варзишгарон бояд чӣ гуна рақобат кунанд. албатта раунди дуюм оғоз мегардад. Сиёвуш пирёни кабуд дошта. акнун бояд бештар кӯшиш кунад ки бартарӣ ба даст биёрад дар раунди дуюм, чун Амирҷон бо дастони дароз намегузорад ки Сиёвуш наздик ояд. Сиёвуш бештар кӯшиш мекунад мавқеи инҷо як хуки дигар аз паҳлӯ Амирҷон иҷро кард. бинед аз намегузорад бо дасти росташ ҷеб ва бо як гардиши зебо аз паҳлӯ хук свинг
ва перкот боз як маротиба дигар Сиёвуш бошад Сиёвуш бошад канор нест унис бинед бо дасти чап ҷеб идома дид довар ишора мекунад инҷо варҷигарон каме ҳолати номувофиқиро шикор карда буданд Амирҷон бисёр зарбаҳои сахт дорад қавӣ дорад дастонаш низ дароз аст намегузорад аз Сиёвушро наздик ояд Сиёвуш низ дар мавриди худ кӯшиш мекунад наздик равад ва аз масофаи наздик зарба бизанад ба ҳариф Амирҷон ишора мекунад боз ҳам ҳолати пешсафӣ Амирҷон қарор дорад инҷо Сиёвуш як зарбаи мустақим ва ба бадан ҳозир иҷро кард акнун ҳарду зарбаҳои варҷигарон пай дар пай ҳамзамон зарба мезананд ҳарду монда шуданд хаста ҳастанд инҷо Сиёвуш ду зарбаи дигар як зарба аз паҳлӯ иҷро кард аммо аз ҳисоби каме дастҳояш кӯтоҳтар аст аз ҳамин хотир зарбаҳояш то ба охир ба ҳадаф намерасанд довар ишора мекунад истед албатта ҳолати клинч набояд бошад инҷо як зарбаи мустақим ва хук аз паҳлӯ Амирҷон иҷро мекунад нобаста аз оне ки дастони Амирҷон ба поин фароварда шудааст аммо бо дастони дароз як зарбаи дигар мустақим ва ду хук аз паҳлӯ дар канор мегузорад ҳарифро Амирҷон идора аз хуб мекунад акнун рақобат аз марказ шурӯъ шуд Сиёвуш нотоб худро ҳис мекунад бисёр дар ҳолати ногувор қарор дорад ва ин сабаб мешавад ки Амирҷонро ба нокдаун бифиристад Сиёвуш низ инҷо раунди дуюм ба анҷом расид бинандагони арҷманд ва бештар инҷо дар раунди дуюм фикр мекунам пирони сурх дошта Амирҷон хуб бартариро ба даст оварда буд аммо мо ҳамин дар навори такрорӣ мебинем Сиёвуш низ инҷо бинед ду зарбаи мустақим иҷро кард Амирҷон бинед зарбаи бо дасти чап зарбаи мустақим ба паҳлӯи бадан ба ҷигар ба рӯй ва пиркот акнун онҳо фикр мекунем дар раунди сеюм хастагию бемадории худро канор гузошта яъне мадди назар карда то бо охир ба якдигар фишор меоранд чун раунди охирин аст раунди сеюм яъне бояд бартариро яке аз инҳо ба даст биёрад аз маркази майдон рақобат шурӯъ гашт так зарбаи дигар аз ҷониби Сиёвуш аз паҳлӯ свинг боз ду-се зарбаи дигар Сиёвуш инҷо мавқеъ пешсафиро ишғол кард аллакай Сиёвуш мавқеъе ки Амирҷон дар раунди дуюм ва якум иҷро карда буд яъне пеш гирифта буд инҷо Сиёвуш дар раунди сеюм баръакс аксуламал иҷро карда истодааст Сиёвуш дар баробар ин боз як зарбаи дигар мустақим ба рӯи худ сар дод Амирҷон низ фаул гашт нобаста аз бартарии ҳариф Сиёвуш ба самти пеш меравад мехоҳад фишор биёрад Сиёвуш пирони кабуд доштааст яъне қоматаш дастонаш қоматаш пасттар аст назар ба ҳариф ва дастонаш кӯтоҳтар аст ва бар замми ин фишор меорад дигар роҳе надорад Сиёвуш инҷо бояд ё ба нокдаун ё ба нокаут фиристад Амирҷонро то ки бартариро ба даст биёрад Амирҷон бошад дар чор тарафи Сиёвуш тоб мехӯрад гардишти
اینجا یک خوکی زیبا از پالو اجرا کرد. نه اینجا نکداون نبود. اینجا حالتی تصادفی بود. بله. تا به آخر روی رینگ رو پاک نکردن. یعنی قطره های آب اونجا باقی مونده است. از همین خاطر ورزشکاران لغزیدند. سیاوش اینجا 2-3 ضربه پای در پای اجرا کرد و یک جبی بسیار عالی برای امیرجان زد. امیرجان نیز اینجا 2 ضربه مستقیم اجرا کرد. رقابت بسیار جالب گشته ایستاده است در راوند سیوم. چون دیگر ورزشکار پیرانی که داشته راه ندارد. اینجا امیرجان حرکت میکند. با دست چپ و ضربه مستقیم برای سیاوش زده شد. باز همون ضربه. تیلا میدید به دستایش امیرجان سیاوش رو. حالت کلینچ بیشتر اکنون به نظر میرسد در اجرای هر دو ورزشکار. خسته و بیمار گشتند. خسته هولند. امیرجان نیز توپ میخورد. گردشو رو استفاده میبرد. 10 ثانیه یعنی ثانیه های به شمار باقی مونده است در راوند سیوم در این دیدار. 3-4 ضربه از سمت پایان اجرا گردید و یک ضربه دیگر از پهلو خوک در اجرای امیرجان و تصویر این دیدار جالب به انجام رسید. راوند سیوم به آخر رسید. اکنون خلاصه برای داوران رو میبینیم. داوران کنجی و بعدا از داوری مرکزی. سیاوش نیز فاول بود. هر دو فاول بودن. هر دو артари رو به دست آورده بودن. اما خلاصه رو میشنوین از داوران کی غالب آمد، کی پیروز گشت. یکی کبود گفته یکی سرخ. Победу одержал красный угол Назаров Амирджон. албатта Назаров Амирджон аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб пирӯзиро ба даст овард. ҳамон ҳолате ки бо дастони дарозаш бо қомати баландаш ин фурсатро истифода бурд. аз мавқеи муайян ҳарифро зарба борон карда дар 3 раунд бартариро ба даст овард. лаҳзаҳои такрорро мебинем. Рефери на ринге. Марат Асаидов, Habib. Боковые судьи. Умаров, Мехроч, Абдуллоев, Хушен, Айдаров, Оризов. акнун ҷуфти охирони вазни 67 килограммро мо интизор мешавем ва баъдан мегузарем ба вазни навбати 71 килограмм. Аҳадов Расул аз шаҳри Душанбе дар вазни 67 килограмм. ҷуфти охирон бо пирони сурх ба майдон ворид мешаванд.
Furkan Joniodilkhon. Фурқат ҷони Одилхон. Фурқат ҷони Одилхон аз вилояти Хатони шаҳри Кӯлоб бо пирони каб дошта ба ринг ворид мегардад. интизор мешавад. Furkan Joniodilkhon. ҳар ду варзишгар акнун дар ринг қарор доранд ва рефери марказӣ онҳоро наздик мекунад, Бойцы на среднем ринге. даъват мекунад ба маркази майдон. қоида ва талаботи дохили рингро ба онҳо ёдовар мешавад. Первый Огоҳ бошанд ва раунди аввал оғоз мегардад. Аҳадов Расул пирони сух дошта аз шаҳри Душанбе ва Фурқат Ҷониодилхон аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб пирони кабуд. Ҷасур пирони сух доштани варзишгар қоматаш каме баландтар аст аз ҳариф аз Аҳмад. аз маркази майдон рақобатро шурӯъ кардан варзишгарон ба як хук аз паҳлӯ ва ба дифои Аҳмад зад, яъне ба дастпӯши ӯ. Инҷо як зарбаи бисёр мустаҳкам аз паҳлӯ хук боз ин дафъа ба рӯи Аҳмад зад. Ҷасур устувор аст. Аҳмад бошад, фикр мекунам инҷо омӯзиш карда истодаст ҳарифро дар раунди якум. ба саросима гирӯҳ намедиҳад, бо таҳаммул аст Аҳмад. Ҷасур бошад, фаул аст. Зуд зарба мезанад. ҷеб, зарбаи мустақим, яъне кросс, яъне аксул амал. бинед боз як зарбаи мустақим бо дасти чап иҷро кард, чун аз мавқеи рост рақобат карда истодааст Ҷасур. ҳарифаш бошад Аҳмад аз мавқеи чап, яъне пои чап ба самти пеш гузошта шудааст. инҷо ду зарбаи дигар аз ҷониби Ҷасур. хук аз паҳлӯ ва свинг аз паҳлӯ. як зарбаи дигар мустақим ба дастпӯши Аҳмад афтид. чаро аз чӣ сабаб бошад Аҳмад кам фаол аст, инҷо ҳаракат намекунад, чун шояд санҷида истодааст. аммо инҷо ҷои санҷиш нест, чун ду зарбаи дигар аз ҷониби Ҷасур. Ҷасур нотарс далер, мисли номаш Ҷасур далер аст, нотарс аст. инҷо бисёр бинед ду ҷеб ҳамзамон ба рӯи ҳариф зад. Ҷасур пирони сух доштааст. инҷо шояд бо задани зарбаҳояш Ҷасур ҳарифро Аҳмадро дар ҳолати ногувор гузоштааст. дар таҳаллука афтидааст Аҳмад. инҷо Аҳмад анакун фаол гашт. ду зарба ва як хук аз паҳлӯ иҷро кард. намегузорад Ҷасур. сониҳои ба шумор боқӣ мондаанд дар раунди якум. Ҷасур намегузорад Аҳмадро. инҷо як хуки зебо пеш аз донги садои довари кунҷӣ ба рӯи Аҳмад зада шуд. албатта Аҳмадро мураббияш ишора мекунад, фаол бош, таъкид низ мекунад.
ана ҳамин лаҳзаҳо бинед зарбаи мустақим, хук, свинг, хук аҳмадро бешаку шубҳа дар ҳолати ногувор гузошт. хоб раунди дуюм оғоз гардид. варҷгарон дар маркази майдон шурӯъ мекунанд. ҷасур пирвани сур дошта аз аҳадов расул. албатта инҷо каме иштибоҳ шуд. варҷгари пирвани сур дошта аҳадов расул аст. албатта ки мисли расул мисли ҷасуру далер рақобат карда истодааст. қомати баланд дорад, дастони дароз дорад ва намегузорад аҳмадро ба ӯ наздик шавад. аммо аҳмад аз ин фурсати муносиб мехоҳад истифода барад ва аз масофаи наздик зарба бизанад. бинед дар ҳамин гуна ҳамин тавр низ гашт. як зарба ба бадан ва кӯшиш кард ки аз паҳлӯ хук истифода барад. аммо расул намегузорад. расул хуб масофаро ҳис мекунад. бинед 2-3 зарба ва як хук аз паҳлӯ иҷро кард ва зуд ба мавқеи худ баргашт. ҷеб зарбаи мустақим аз мавқеи рост рақобат мекунад расул. аҳсан ин варзишгар бинед бисёр чолук аст. бо пойҳояш низ хуб ҳаракат мекунад. дасту пойҳояш якранг ҳаракат мекунад. рақобаташ рангоранг аст, аммо ҳаракати дасту пой якранг аст. ду зарбаи дигар. бештари варзишгарони қоматбаланд аз масофаи дур нигоҳ медоранд, масалан нафарони қоматпастро, то хуб рақобат кунанд, яъне зарба бизананд ва ба ақиб барбигарданд, зарба бизананд ва ба ақиб барбигарданд. ин ҳолат боис мегардад ки варзишгарони қоматбаланд бештар рақобати хуб нишон бидиҳанд. инҷо довар ишора кард, бале духтур расулро муолиҷа карда истодааст, дида истодааст осеби бардоштаи расулро. албатта ин ҳолати бисёр ногувор аст, чун бешак шуба бештари вақт резиши хун аз ин бинӣ оғоз мегардад. беист мемонад. аммо инҷо духтур иҷозат дод ва рақобат идома дорад. хук свинг аз паҳлӯ иҷро кард расул. аҳмад бешак шубҳа инҷо ҳолати ногувор қарор дорад ва зарбаборон мекунад аҳмадро. расули ҷасур. бале мураббӣ ишора мекунад бизан, беист бизан. расул офарин инҷо мисли ки дар мусобиқоти ҷаҳонӣ рақобат дорад, яъне як қомати рост усули хоси худро дорад. варзишгар аз ҳаракатҳояш маълум аст. яъне ин мусобиқоти кушоди ҷумҳуриявӣ варзишгарони асилро ифшо мекунад, мекушояд. инҷо як хуки зебо аз паҳлӯ боз зарба зад расул. 2 зарба аз хук иҷро кард. расул аҳадов расул шаҳри душанбе аст. камормани сурх ва фурқатҷони одилхон бошад аз вилояти хатлони шаҳри Колоб. ҳоло ҳам резиши хун идома дорад аз бинияш. бинед хук свинг, боз як хук аз паҳлӯ, боз як хук, аммо инаш ин дафъа ба нишон нарасид ва шумо ин лаҳзаҳои такрорро лаззат баред аз тамошояш.
Третий раунд. раунди сеюм оғоз гардид минагони арҷманд. Акнун гуфтан ба маврид аст ки Расул бешак шуба дар раунди якум ва дуюм бартарии куллиро ба даст овард ва ҳоло ҳам дар раунди сеюм муштборон мекунад ҳарифро. аҳмад наметавонад аз ҳамин ҳолати нотобӣ, ҳолати ногувори худ берун барояд. зарбояш ҳатто муаллақ ноаён мемонанд. Расул ду зарбаигариро кард, аммо ба ҳадаф нарасид. аҳмад фикр мекунам дарк кардааст ки инҷо ягона роҳ танҳо ба нокаут фиристодани ҳариф аст, дигар роҳе нест. Чун Расул хуб рақобат карда истодааст, хуб ҳунарномоӣ мекунад. ҷеб аперкот хук. Инҷо хук як зарбаи дигар ба рӯи Аҳмад зад. Расул як зарбаи дигар ба ҷигар зад. ин ҳолати бисёр душвор аст барои варзишгаре ки осон. Инҷо Аҳмад як зарба аперкот боз хук аз паҳлӯ зарба зад. як зарбаи дигар. акнун Расул мавқеи бозингарро ба истилоҳи гравикро ишғол мекунад, чун мавқеи бозингар аз кадом марҳила иборат аст. Яъне вақте ҳис мекунад варзишгар ки ӯ бартарии кулиро ба даст овардааст ва дигар масраф кардани қувваи зиёдатӣ лозим нест, аз ҳамин хотир мавқеи бозингарро ихтироъ мекунанд, интихоб мекунанд. Яъне аз ҳисоби техника нозукона, эҳтиёткорона зарба мезананд ба ҳариф. бинед ҳамин гуна бо рақсҳои мавзуни варзишӣ бо пойҳояш хуб ҳаракат мекунад Расул. Аҳмад бошад дар ин росто кӯшиш мекунад осеб намардонад. як зарба мезанад Аҳмад ва Расул 4 зарбаи дигар ҷавоб медиҳад. худатон қазоват кунед. баъд аз чанд лаҳза хулосаи доваронро мешунавем ва ки пирӯз мегардад. раунд ба анҷом расид. ҳасан Расул Аҳадов аз шаҳри Душанбе, пирони суҳбатшавани варзишгар бисёр олӣ баромад кард. ана ҳамин мусобиқа, яъне мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ боис мегардад ки боз ситораҳои нав, боз варзишгарҳои Единогласным решением судей победу одержал красный угол Ахмадов Расул. албатта ғолибияти соф насиби Аҳадов Расул аз шаҳри Душанбе гардид. ҳасан ва офарин. ҳадифашро гусел мекунад, бисёр олӣ. яъне дар вазни 67 килограмм ин охирон ҷуфти охирини вазни 67 килограмм буд ки варзишгарон рақобатро ба анҷом расониданд, яъне Аҳадов Расул аз шаҳри Душанбе ва Фурқатҷони Одилхон аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб. ин рақобат ба анҷом расид. акнун мо интизори вазни 71 килограмм мешавем ва 4 ҷуфти дигар моро дар ин вазн интизор аст. ба мутаваҷҷиҳи ворид шудани варзишгарон ба ринг мешавем.
Хабиб. Весовая категория 71 килограмм. В красный угол ринга приглашается боец Душанбе. Рахми Худозода Джасур. Синего приглашается боец из Куля. Рамонов Ахмад. خب اکنون بینندگان عزیز وزن 72 کیلوگرم است ورزشکاران هر دو ба ринг ворид гаштанд ва ҷуфти аввалини вазни 72 килограмм манзури мо мегардад Раҳми Худозода. Раҳми Худозода ҷасур аз шаҳри Душанбе ва Раҳмонов Аҳмад аз вилояти Хатлони шаҳри Кӯлоб рақобат хоҳанд кард. рефери марказӣ ба онҳо тартибот ва усули дохили рингро ёдовар мешаванд то он ки онҳо бохабар бошанд. вазни 72 килограмм аст бори дигар. Раҳми Худозода ҷасур пирони сурх ва Раҳмонов Аҳмад пирони кабуд. аз маркази майдон рақобат шурӯъ мегардад. зина ба зина вазнҳо аллакай акнун оҳиста оҳиста вазнинтар шудан мегирад. рақобат низ ҷолибтару дидани боб мегардад. ҷеб аҳмад аз мавқеи рост ҳунарнамоӣ мекунад. инҷо бинед ду зарба, як зарбаи мустақим, хук, боз як ҷеб, инҷо накдаун акнун бинандагони азиз. Накдаун 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. албатта бояд дастро каме бардорад ва рақобатро бояд шурӯъ кунад. бо як ҷеби бисёр сахт ва қавӣ тавонист ҳарифро ба накдаун бифиристад. аҳмад инҷо акнун бештар фаъол мегардад. мавқеи пештақиро ишғол мекунад. боз накдаун, боз дуюм маротиба накдауни дуюм. албатта дувар ҳисоб мекунад. сеюм маротиба агар ин ҳолат рух бидиҳад. кавти техникӣ на бинандагони азиз акнун инҷо бале нокаути техникӣ рух дод. ду маротиба нокдаун ва як маротиба нокаути техникӣ.
Сиятельное преимущество. Победу одержал синий угол. Рахмонов Ахмад. Albatta Ulebetsov nasibi pironi kabudошта. Рахмонов Ахмад аз вилояти Хатлони шаҳри Куллоб ана ҳамин варзишгар бо шикасти ҳариф суби бо ду нокдаун ва нокаути техникӣ аҳсан ана ҳамин ҳозир мо наврҳои такрориро боз мебинем бинед ду зарба бо ду дастками рақибро фишор дод тела дод ва ин ҳолат рух дод ин аллакай дуюм маротиба на бо зарба задани свинг ва хук як зарбаи мустақим тавонист ҳарифро дучори бохт намояд ва ҷуфти навбати вазни 71 килограмм акнун варзишгарон ба майдон ворид мегарданд ва Давлатов Шараф аз шаҳри Душанбе пирони сор дошта. Давронов Абдурахмон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурии шаҳри Ҳисор ба ринг ворид мегардад. Мунтазири варзишгар мешавем ва рақобати навбатиро интизор мешавем. Варзишгарон ҳарду аллакай ба ринг ворид гаштанд ва мутаваҷҷиҳи рақобати ин ду варзишгар мешавем. Вазни 71 килограмм аст мегӯни анҷуманд. Давлатов Шараф аз шаҳри Душанбе ва Давронов Абдурахмон аз шаҳри ноҳияи тобеи ҷумҳурии шаҳри Ҳисор. мураббӣ ишора мекунад албатта рақобат оғоз гардид. ду зарба аммо ба дастпӯшҳо яъне ба дифои ҳариф зада шуд аз ҷониби Абдурахмон. Асан инҷо Шараф бисёр дифои хуб дорад. Ҳам қоматаш баланд аст, дастонаш низ дароз аст. Бинед Абдурахмон чанд маротиба зарба зад, аммо
зарбаҳои ӯ танҳо ба дифои Шараф мерасанд. Шараф танҳо дифоъ мекунад. Шараф дар раунди аввал танҳо мавқеи дифоъро ишғол кардааст. Абдураҳмон бошад бештар бешакчуба бо зарба борон мекунад Шарафро. Аммо фикр мекунам аз ана ҳамон зарбаҳое ки ба Шараф зад ягонтааш ба ҳадаф нарасид. Шараф дар мадди худ аз мавқеи чап аз росто бинед кӯшиш мекунад акун фишор биёрад Абдураҳмон. ҷеб бо дасти чап ишора мекунад Шараф. бисёр гардиши олӣ кард Шараф. яъне Абдураҳмон бо дасти рост свинг, яъне зарба аз паҳлӯи рост иҷро кард ва Шараф бошад як гардиши зебо боз ба дифои худ баргашт. ма ҳарду рақобат аз маркази майдон шурӯъ шуд ва то ҳол дар маркази майдон рақобат идома дорад. Абдураҳмон боз зарба борон мекунад. Шараф дифои хуб дорад. яъне ҳамзамон зарба мезанад ва ҳамзамон зуд дастонашро ба боло бардошта дифоъ мекунад. шояд Абдураҳмонро ба доми худ фирифта мекунад. шояд ӯро хаставу бемадор мегардонад. баъдан дар раунди дуюм ва сеюм боз рақобат намояд. ҷеб ду зарба ба бадан ва як зарба аз паҳлӯ хук иҷро карда Абдураҳмон. аммо сеюм зарба ба дифои боз Шараф афтид. ҳолати клинч аст. ду зарба боз, як зарба ба паҳлӯи рости бадани Шараф ва як зарба ба паҳлӯи чапи бадани Шараф. Абдураҳмон бисёр қавӣ менамояд, яъне аз ҳисоби бозу бузургии тан, бадан, тануманд. аммо Шараф бисёр қомати рост дорад, дастони дароз низ дорад. билохира Шараф Абдураҳмонро ба кунҷи майдон гузошт. ҳолати клинч аст. саду зада шуд ва раунди аввал ба анҷом расид. ва Абдураҳмон бошад дастони худро боло мебардорад. шодӣ мекунад, хурсандӣ мекунад ки ман албатта Абдураҳмон ҳоло рақобат ба анҷом нарасидааст. ду раунди дигар моро дар пеш интизор аст. раунди дуюм ва сеюм. шояд ин усули Абдураҳмон аст. ана ҳамин варзишгар пирони кабуд дошта. усули ӯ аст ки дар раунди якум зуд дастонашро боло бардораду хурсандӣ кунад. ин варзишгар Шараф ор номус. лаҳзаҳои такрорро мебинем. бинед бештари зарбаҳои Абдураҳмон ба бадани, яъне ба тани, ба аз паҳлӯи чап ва рости тани бадани Шараф расид. зарба зада шуд. боз шодӣ мекунад Абдураҳмон. шодӣ мекунад гӯё ки раунди сеюм аст. раунди сеюм ба анҷом расид. аммо ҳоло ин раунди якум аст. яъне оғози раунди дуюм аст. раунди якум ба анҷом расид. ин раунди дуюм аст. акнун Шараф ба пеш меравад. Шараф фаъол гаштааст. ду зарба анҷом кард. мухлисон низ шуру ғавғои мухлисон низ бештар гардидааст ва варзишгарон низ акнун шояд Шараф каме асабӣ шуд. Шараф Абдураҳмон аллакай маълум шуд ки хислати яъне варзишгарро дар ҳолати ногувор гузоштан доштааст. яъне бо усули худ, бо ҳаракатҳои инҷо Абдураҳмон ҳоло ҳам шодӣ мекунад, ҳатто дар ҳолати клинч. ин кор хуб нест, фикр мекунам мамнӯъи варзиш аст. ҳар варзишгар ҳақ дорад ҳарчи усули кас суда барад. аммо Шараф инҷо аз ғазаб, аз қаҳр Абдураҳмонро ба замин партоф бо усули гӯштин. бибинем акнун Абдураҳмон чӣ ҷавоб медиҳад. даъват мекунад ба сӯи худ Шарафро. як зарба перкот аз самти паҳлӯ. бисёр рақобати диданӣ ва ҷолиб аст. боз як усули дигар аз ҷониби Шараф.
абдураҳмон ваҷгари пирони кабудошта фикр мекунад ки ӯ худ танҳо аст дар майдон. сан зарбаи мустақим аз ҷониби Шараф. ан ҳамин гуна бояд устувор ва қавӣ рақобат кунад Шараф, чун абдураҳмон бештар бозор дағалам шавад, масхарабозӣ мекунад абдураҳмон. масхарабозӣ абдураҳмон канор шуд ва фикр мекунам абдураҳмон ҷиддитар акнун рақобат хоҳад кард дар раунди дуюм. Шараф садо мешавад. ду зарбаи дигар аз ҷониби абдураҳмон ба бадани Шараф. як зарбаи мустақими дигар. инҷо абдураҳмон усули гӯштинро истифода мебарад. қариб буд ки текдаун дар морибои омехта истифода мешавад, истифода барад, аммо инҷо бокс аст, бокс. инҷо тартиботу қоидаҳои хоси худро дорад. бак дигар ишора мекунад варзишгарон ки биё ту ба сӯи ман, биё ту. ӯ ишора мекунад ту биё ба сӯи ман. ду зарбаи дигар, ҳолати клинч аст. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст дар равнди дуюм. ду зарбаи дигар аз ҷониби Шараф. раунди дуюм ба анҷом расид ва фикр мекунам дар раунди якум ва дуюм бештар яъне рақобати устувор кам ба чашм расид аз ҷониби ҳарду варзишгар. инҷо бинед ҳатто табассумкунон зарба мезанад абдураҳмон, гӯё ки ӯ аллакай пирӯз гаштааст. Шараф бисёр қавӣ, ҷиддӣ ва устувор аст. абдураҳмон ҳамин варзишгар пирони кабудошта низ, ӯ низ хуб рақобат кард, аммо бо ҳар гуна ҳаракатҳо, масалан усулҳои нағмаомез. бале, раунди сеюм. раунди сеюм аст акнун бинандагони азиз. бисёр ҷолиб хоҳад буд ин раунд, чун охирон раунд аст. Шараф ишора мекунад булчи чап, рост, ҷеб, зарбаи мустақим. аз ҳолати клинч зарба мезанад абдураҳмон. ду зарба аз паҳлӯ свинг иҷро кард абдураҳмон. яъне кӯтоҳ буданд, сахт қавӣ набуданд. инҷо тасодуфан лағжид абдураҳмон. Шараф акнун аз масофаи пешсаф устувор баромад мекунад. бинед аз раунди аввал бештари зарбаҳои абдураҳмон ба дастпӯши дастони Шараф меафтиданд, ба дифои ӯ. боз ҳолати клинч, ҳолати часпиш. табассум мекунад абдураҳмон зарба задан лозим. муаллақ дар ҳаво мемонанд зарбаҳои абдураҳмон, яъне бештари зарбаҳояш. Шараф як зарба ба баданизе. абдураҳмон мегӯяд на, ин зарбаи ту сахт набуд. боз як бори дигар. ҳолати клинч аст. абдураҳмон аз зумраи варзишгароне аст ки бештар ҳунарнамоияшон мисли нағмабозӣ аст. яъне дар майдон ҳаракат мекунанд, мерақсанд, табассум мекунанд, баъқиб мегарданд, зарба бизан, ҳамин гуна. аммо ҳақ дорад. инҷо довар аст, инҷо довар низ ҳаст. шояд огоҳӣ медиҳад, шояд ба мураббии ӯ, ба нафароне ки садо баланд мебароранд.
боз рақобат идома дорад. рамзи сеюм аст. якон ҷиддитар шуданд. инҷо як свинг аз паҳло буд. агар мерасид ба рӯи абдураҳмон шояд ба нокдаун биафтед. инҷо бештар фикр мекунам ҳолати клинч аст ва усули гӯштини истифода бурда истифода ҳарду варзишгар аз оғози раунди аввал то ба раунди сеюм боз ҳолати клинч аст. боз анамун ҳолат. як зарба мезананд ва якдигарро оғош мекунанд. боз анамун ҳолат. ин ду варзишгар дар ҳолати қару ғазаб қарор доранд. бисёр душвор аст холгузорӣ ва хулосабарорӣ аз ин ду варзишгар, чун бештари ҳаракатҳои онҳо дар ҳолати клинч ва часпиш қарор дорад. анакрун зарбаҳо инҷо як хуки зебо аз ҷониби абдураҳмон қариб буд ки худаш ба замин меафтад. инҷо як зарбаи дигар аз ҷониби Шараф. боз ҳолати гӯштниро истифода мебарад абдураҳмон. албатта бинандагони азиз ҳолати нокдаун рух дод. бале аз ҷониби Шараф як нокдаун ана ҳамин бартари кулӣ боис мегардад ки Шараф дар ин дидор пирӯз гардад. табассумкунон боз якдигарро дар оғӯш мегиранд. аҳсан ба ҳарду варзишгар. аҳсан. ҳам рақобати ҷолиб буд. бале абдураҳмон то ҳол дасти худро ба боло мебардорад. аз раунди аввал бардошта то ба охир. ба абдураҳмон каме устуворию қавигию шуҷоатмандӣ намерасад. яъне бештар бояд дар ин масъала кор кунад. табассуму дастбардорию масалан рақобат кардан оҳиста ҳамаш пайдо мешавад. ҳоло ҳам дастонаш ба боло аст. Бойцы на середину. Единогласное решение судей. Победу одержал красный угол. албатта ҳоло ҳам абдураҳмон нобаст аз оне ки мағлуб гашт табассум мекунад. аҳсан ба ҳарду варзишгар. давлатов Шараф аз шаҳри душанбе пиёни суруғ доштан ҳамин варзишгар пирӯз гашт, ғолиб омад. ба Шараф низ ба абдураҳмон низ аҳсан мехонем ки ӯ то ҳол табассум мекунад. чун инҷо ҳолати такрорӣ аст. бинед тамоми зарбаҳои абдураҳмон қариб ба дифои Шараф афтиданд. дифои хуб дошт Шараф. акнун бинандагони арҷманд интизор мешавем ҷуфти навбатиро дар вазни 71 килограмм. яъне як
дарвазни 67. Первый. бале 71 килограмм. Вазни 71 килограмм варжгарон акнун дар майдон қарор доранд. Маҳкамов Довуд ва Усвалиев Хуршед. Маҳкамов Довуд пирвани соғ дошта, Усвалиев Хуршед пирвани кабуд дошта. Инҷо ду зарба аз паҳлу. Хук, аперкот ва як зарбаи мустақим аз ҷониби Хуршед. Ҳар ду варжгар бисёр устувор менамоянд. ҳам дар пойҳояшон. Як свинг аз паҳлу иҷро кард Довуд. Довуд қоматаш баландтар аст назар ба Хуршед. ҳаракати пойҳояш нест бинед. яъне аз мавқеи рост рақобат ҳунарнамоӣ мекунад. инҷо ду хук акнун. Ду хук аз паҳлӯи чап ба рӯи Хуршед зад Довуд. ба бадан боз як хуки дигар. ҳар ду варжгар дар канор нестанд. ҳар ду варжгар фаъол ҳастанд. яъне ба якдигар тӯҳфа нестанд ҳар ду варжгар. Усвалиев Хуршедро рақобаташро дирӯз рақобат карда буд. Бисёр олӣ буд рақобаташ. яъне ҳарифаш заифтар буд. акнун ҳозир имрӯз ҳамакнун бинед Маҳкамов Довуд аз ҳарифаш рақиби бисёр нотарс аст. дар баробари Хуршед хуб рақобат мекунад. ду зарба, як-ду зарбаи мустақим аз ҷониби Довуд. Довуд беист ҳаракат мекунад. пирвани соғ доштаи варжгар, чап, ҷеб. Хуршед нест дар баробари Довуд. наҳаросида зарба мезанад. инҷо як гардиши бисёр олӣ кард, аммо афсӯс бо дасти чап зарбаи мустақим. яъне инҷо як зарбаи дигар. аперкот бисёр хуб расид. Хуршед акнун худро нишон медиҳад. Хуршед акнун қавӣ будани худро пешкаши мухлисон мегардонад. ҷеб зарбаи мустақим аз ҷониби Хуршед. инҷо як зарбаи мустақим дигар аз ҷониби Довуд. боз ду зарбаи дигар. як ту ба бадан ва як зарбаи дигар аз паҳлӯ аст. сонияи бохубор. сонияи ба шумор боқӣ мондааст. ва тамом. раунди якум ба анҷом расид. ҳар ду бешак фаъол буданд. бори дигар ёдовар мешавам ки Усвалиев Хуршед нафари анамон пирвани кабудоша варжгар дирӯз рақобат карда буд. яъне ҳарифашро бо ғолибияти соф шикаст дод. бемамоният. акнун бинед дар ростои худ, яъне Хуршед, манзури ман пирвани соғ доштаи варжгар аст ки хуб рақобат мекунад. бинед аз поён, аз паҳлӯ ба бадан ду зарба ва як аперкот ва хук иҷро кард. хуб ба нишон расид. интизор мешавем раунди дуюмро. Давайте поддержим аплодисментами наших бойцов. раунди дуюм оғоз гардид. ҷеб иҷро мекунад Довуд. Хуршед новобаста аз оне ки фаъолияташ баробар аст ҳозир. акнун мавқеи пешсафиро ишғол кардааст. бештар фаъол гардид Хуршед. осон зарбаи мустақим ва як хук аз паҳлӯи чап ва як аперкоти дигар аз поён. Хуршед зарба зад. Довуд низ дар канор нест. акнун ҳаракатҳои Довудро мебинем. Хуршед бисёр хуб гардишош олӣ аст. яъне бинед зуд
ба самти чап варос ҳаракат мекунад. Бениҳоят зуд. Ин нокдаун набуд. албатта Хуршед садо медиҳанд мухлисон. ҷеб, яъне зарбаи мустақими Довуд ба нишон расид, ба пешонии Довуд, ба Хуршед. Инҷо Довуд як зарбаи дигар ба бадани Хуршед зад аз паҳлӯи чап. онҷое ки ҷигар қарор дорад узви бадан. хук стоп, истед. На, бинед аз миёнбанд поён зарба задан ман аст қатъиян. инҷо як зарбаи мустақим ва свинг аз паҳлӯ иҷро кард. инҷо нокдаун меҳисобид довари марказӣ рефери. 1, 2, яъне 6, 7, 8. албатта Довуд мегӯяд на, нокдаун набуд, аммо довар ҳисобид. Хуршед низ бовари комил ҳосил кард. боз ба пеш ҳуҷум мекунад, фишор меорад Довудро. 2 зарба аз паҳлӯ свинг иҷро кард Хуршед. боз як зарбаи дигар аз паҳлӯ хук дар канори ринг мегузорад. на, инҷо довар мегӯяд, идома диҳед. Хуршед фикр кард ки инҷо довар ишора кард ки истед, аммо на. Довуд бештар фишор меорад акнун Хуршедро. Довур фишор меорад Хуршедро, чун фикр мекунад ки инҷо нокдаун набуд, аммо хук аз ҷониби Хуршед. як хуки дигар. сониҳои бошумор боқӣ монд дар раунди дуюм. гардишҳо ва ҳаракатҳои Хуршед бисёр олӣ аст. бинед, аз самти чап ва рост, пеш, ақиб. аҳсан. Маҳкамов Довуд, ҳамин варзишгар каме асабонӣ шуд дар охири раунди дуюм, чун ба дучори нокдаун гардид. ин ҳолат акнун варзишгарро дар ҳолати бисёр ногувор қарор медиҳад. Довуд низ Хуршедро якчанд бинед зарбаҳо зад ва аммо ҳамин зарбаи обдор қавӣ Хуршед аз паҳлӯ ва аз паҳлӯи чап рост зарбаи мустақим аз масофаи дур. бале. раунди сеюм аст. раунди сеюм оғоз гардид. Нагони Арҷманд боз ишора мекунад чап, яъне ҷеб. Хуршед зарба мезанад бо дасти чап. як зарба бо рост, бо дасти рост. боз ҳарифаш Довуд бошад, аз фурсати муносиб истифода мебарад. бинед, фишор меорад. аммо ҳолате ки Довуд яъне ба Хуршед фишор меорад, Хуршед хуб аз ин фишор мебарояд. бинед, бо ду ҳаракати нозуконаи худ аз самти чап ва рост, аз ду паҳлӯ бо гардишҳои зебо тоб хӯрда ба ҳариф зарба мезанад. ан ҳамон ҳолатҳоро шумо дида истодаед, чӣ гуна Хуршед пирвани кабуд дошта. манзури ман ҳамин варзишгар аст. ҳоло ҳамон ҳамон гардишҳои зебоашро бо китфон, бо сар, бо дастҳо, бозуҳо нишон медиҳад. манзури мо мегардонад. инҷо як зарбаи мустақим дигар буд дасти чап аз ҷониби Довуд, аммо ба дифои ҳариф афтид, яъне зарба зада шуд. инҷо фишор аз ҷониби Довуд аст. Довуд фишор меорад ва бо зарбаҳои пай дар пай Хуршедро дар ҳолати ногувор мегузорад. акнун бинандагони азиз, нокдаун аз ҷониби Довуд. Хуршед ба нокдаун, гирифтори нокдаун гардид Хуршед.
акнун ҳисобҳо баробар шуданд. як маротиба Хуршед Довудро ба нокдаун фиристод ва як маротиба дигар Довуд Хуршедро ба нокдаун фиристод. ҷеб ишора мекунад. боз акнун Хуршед боз ҳушёртар гардид. на инҷо тасодуфан ин ҳолат рух дод. худро бояд ба даст бигирад. акнун ором буданд дар кор дар ин ҳолат. бинед қару ғазаби варзишгарон бештар гардид, алал хусус Хуршед. Довуд низ ба ҳузур, ба мулоҳиза оҳиста аз болои Хуршед гузашт. набояд зуд бояд бармехест ва рақобатро идома медод. ҳолати клинч аст. ин сабаб шуд ки Хуршед боз бинед дар майдони худро нишон медод. варзишгарон бале довари асосӣ ишора мекунад ки ба ҳар ду варзишгар огоҳии қатъӣ дода шавад. огоҳии қатъӣ. як маротибаи дигар яке варзишгарон аз ринг хориҷ карда мешавад. мутаассифона чӣ мегӯяд Довуд ҳарифашро? раунди сеюм ба анҷом расид. акнун бисёр бо як ашму ғазаб раунди сеюм анҷом ёфт. ҳар ду варзишгар як раунди дигар агар мебуд, масалан 4 раунд мешуд, шояд инҷо тақдири рақобат ҳал мешуд. яъне ба кадом хотир якеро ё ба нокаут ё ба нокдаун мефиристед. аммо мутаассифона аз рӯи қоида 3 раунд аст. хулоса барои доваронро гӯш мекунем. Ки пирӯз гашт? Единогласным решением судей победу одержал красный угол. новобаста аз оне ки Хуршед бисёр олӣ баромад кард. яъне варзишгари пироҳани кабуддоштаро ман дар назар дорам. бисёр олӣ баромад кард. гардишҳои зебо доштанд ҳамин варзишгар. мутаассифона пирӯзиро Маҳкамов Довуд ба даст овард аз гулояти сухт. яъне варзишгари пироҳани ҳисоб дошта. ба ҳар ду варзишгар аҳсан мехонем. рақобати бисёр диданӣ буд.
акнун бинагони азиз, дар вазни 71 Рефери килограмм на ринге. ҷуфти охиронро интизор мешавем ва доваронро муаррифӣ мекунанд. Азимов Носирҷон, идора боковой кардани судья рақобат Умаров Меҳрош, ва фаршгарон ба майдон ворид мегарданд. Мурадасейдов Хабиб, Мирзоҷонов Оятулло. И в красный угол ринга приглашается боец Душанбе. Бобоев Абдуахад. бобоев абдуаҳад аз шаҳри душанбе пироҳани сор дошта ба майдон, яъне ба ринг ворид мегардад. мутаваҷҷеҳ мешавед. Ее соперник в синий угол приглашается Амонов Сайдикром. Сайдикром акнун Амонов аз шаҳри душанбе пироҳани кабуд дошта дар вазни 71 килограмм рақибаш ба ринг ворид мегардад. мунтазир мешавед. акнун ҷуфти охирони вазни 71 килограмм бобоев абдуаҳад ва амонов сайдикром ҳарду варшигар дар ринг қарор доранд дар маркази майдон ва рақобат шурӯъ мегардад. раунди аввал шурӯъ мешавад. ҳарду варшигар аз маркази майдон оғоз мекунанд. бобоев абдуаҳад пироҳани сор дошта ва сайдикром амонов пироҳани кабуд доштааст. ҷеб ва ҷеби ҷавобӣ аз ҷониби абдуаҳад. қариб ҳарду қомати ҳарду варшигар баробар аст. қариб ва аз ҳамин ҳисоб ҷосон ду зарба як ду зарбаи мустақим иҷро гардид. ду зарбаи мустақим аз ҷониби амонов. ҷеб ишора мекунад. дастони абдуаҳад каме дарозтар ҳастанд. инҷо 2-3 ва як хук аз паҳлӯ. ҷеб 2 зарба 3-4 зарбаи дигар аз паҳлӯ.
ду ҷеб бинагуни азиз рост ба рӯи абдуаҳад зарба зад Амонов ду ҷеб ва як зарбаи мустақими дигар бо дасти рост. як хуки дигар аз паҳлӯ Амонов иҷро кард. Асан бисёр масофаро хуб нигоҳ медорад. Одатан нафароне ки ҳарду қомат баробар аст онҳо масалан ҳам аз масофаи наздик ва ҳам аз масофаи дур рақобат мекунанд. яъне аз ҳар паҳлӯ худро нишон медиҳанд. ду зарбаи мустақим аз ҷониби Амонов бо дасти рост таваққуф карда зарба зад. яъне истода зарба зад ва ба нишон расид. ҷеб ишора мекунад. ҷеб бисёр ҳушёр ва чобукона зарба мезанад Амонов. Саид Икром пироҳани кабуд дошта. боз ҷеб акнун Абдуаҳад пироҳани сурушани ваҷгар фишор меорад. Амонов ба ин ваҷгани пироҳани кабуд дошта фишор меорад. зуд ба самти пеш меравад, аммо раунди аввал ба анҷом расид. раунди аввал ба анҷом расид. ва интизори раунди дуюм мешавем. наворҳои такрориро мебинем. бештар Амонов бо зарбаҳои мустақим ва ҷебҳои худ тавонист бартариро ба даст биёрад. ҳамин ҳамчигаре ки пироҳани кабуд дошт мо дидем. акнун раунди дуюм оғоз мегардад. вале ҳар ду варзишгар ба маркази майдон назик мешаванд ва оғоз мекунанд. як мартаба дигар ба шумо мудовар мешавем. вазни 71 килограмм аст. ҷуфти охирини ин вазн яъне Бобоев Абдуаҳад камарбанди яъне пироҳани сор дошта ва Амонов Саид Икром пироҳани кабуд дошта. ду зарба аз самти паҳлӯи рост свинг иҷро кард Амонов. ҷеб ҷебҳояш ба ҳадаф мерасад, ба нишон мерасад. ду зарбаи дигар аз ҷониби чап рост аз ҷониби Абдуаҳад. ҷеб ишора мекунад. ҳар ду варзишгар бештар ҷебҳои суда мебаранд. ду се зарбаи дигар ва як зарба аз паҳлӯ хуб. осон. Амонов бештар мавқеи дифоъро ишғол кардааст. ҷеб Амонов боз он ҳамон ҳола инҷо Абдураҳмон инҷо як ҷеби дигар аз ҷониби Абдуаҳад. як зарба аз самти паҳлӯ хук иҷро кард Амонов. боз ҷеб. ҳар ду варзишгар аксуламал зарбаҳоро иҷро мекунанд, барои якдигар мезананд. ду зарба ҷеб Амонов. ҷеб ва як зарбаи дигар. ду зарбаи мустақим. ҳолати клинч аст. ҷеб ду
боз як зарбаи дигар. Ду зарбаи дигар ҷумла ҷеб ва зарбаи мустақим. Абдуаҳад кӯшиш карда истодааст. Фишор биёрад, фаъол бошад ва тавонист мавқеи пешсафиро ба даст биёрад, аммо Амонов намегузорад. Як зарба бо дасти чап. Акнун мавқеи пешсафи ба нафи Бобоев Абдуаҳад расид, аммо раунди дуюм ба анҷом расид. Раунди дуюм ба анҷом расид. Як раунди дигар боқӣ мондааст. Акнун раунди дуюм аст. Машварати шогирдон бо мураббиёнашон. Амонов хуб рақобат кард дар раунди якум ва дуюм. Абдуаҳад низ дар канор набуд. Аммо фикр мекунам қувваҳо баробар буданд. Раунди сеюм раунди охирин аст. Ин раунд раунди сеюм муайян мегардад бартари яки варзишгарон. Осон як зарба. Хук аз палу иҷро кард Амонов. Бо як зарбаи мустақим бо дасти рост ба рӯяш зад. Зарба бо ҷеб нишон медаду гардиш мекунад. ҷеб осон ҷеб ва як зарбаи дигар аз паҳлӯ свинг иҷро кард Амонов. Ба ҳадаф расид. ҳамзамон Абдуаҳад бошад. зарбаҳои ҷавобӣ барои ҳариф мезанад. ҷеб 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 оҳо як зарбаи дигар бо дасти рост мустақим ва чап хук аз самти паҳлӯ иҷро кард Амонов. Седикро ҷеб аз ҷониби Абдуаҳад. ҷеб ва як зарбаи дигар. ду зарбаи дигар. ҷеб ҷеб ҳама зарбаҳои Амонов ба ҳадаф расида истоданд. Амонов пирёни кабуд дошта. Абдуаҳад низ тавонист як ҷеб ба рӯи ҳариф бизанад. ду-се зарба аз самти поён хост аперкот бизанад Абдуаҳад. Аммо охирон зарбаи ӯ зарбаи мустақим ба рӯи Амонов зад. ҷеб ҷеб баъд аз пушо яъне дифои ҳариф рафтид. аперкот ба нишон нарасид. натавонист. инҷо як аз паҳлӯ як зарба аперкот иҷро карда Амонов. истода фикр карда ва сай степ ба истилоҳ бо гардиш зарба мезанад аз самти паҳлӯ. Сай степ яъне сай степ карда боз аз самти чап бо дасти хук сай степ хук свинг бинед бисёр олӣ. Амонов гардишояш бисёр хуб аст. аҳсан кайфкуби ба ифтихори ҳарду варзишгар ва Амонов ин варзишгари пирони кабуд дошта хуб баромад. дар раунди сеюм бартари кулиро бар даст оварда буд, аммо хулосабарори доваронро дар раунди якум ва дуюм мебинем ки чӣ гуна ва ки дар ин раундҳо бартариро ба даст овард ва ки пирӯз буд.
Единогласным решением судей победу одержал Albatta. синий угол Albatta. Амонов Сайдикром ამიტომ Душанбе. საიდიკრომას შაერ დუშანბე პირველი კაბუდოშტა პირველი ქოლირობა დასტოვართ ვა თამონის ხორებიათ асан მიხონემ ნივარშგარო ჩვენ მისორ ოლივა მისორ ზიბუ რახობათ карт დაზოი თაკრური ენ რახობათ რო ხოიმდით ვაიტი ზური რახობათი ნაუბათი ხოიმ გაშთ